چی کرد با بخارا تو نپرس و من نگویم کی ما را چنین پراگن کی تو را بخون بیاگن زی خداست یا خودی ما تو نپرس و من نگویم زی خداست یا خودی ما تو نپرس و من نگویم هزار سال تاریخ نه هزار سال تأخیر تو نپرس جانی بابا تو نپرس و من نگویم نرسیده بر خودی ما نرسیم بر خدا ما چی کسیم در دنیا تو نپرس و من نگویم چی کسیم در دنیا تو نپرس و من نگویم چی کسیم در دنیا салом ба хурду калон. имрӯз як шахсам ман интизор будам. чӣ мегӯяд ҳозир ку беку 2 минут биёд дикаса гӯш кунем ин чӣ мегӯяд. ман ира чӣ навистам. як бачае ҳаст ки дар ман навист ки хулоса ман як фитнагар ҳастам, иғвогар ҳастам, ҷангҷӯй ҳастам, ин ҳастаму он ҳастам. ва ман гуфтам гӯш кӯ ина биё як лайвстрим мекунем мард шида буромада суханта бугӯ ки ҳастӣ чӣ ҳастем. инами бача аст номаш дар саҳифаш Умар Термизӣ 571. Умар Термизӣ 571 ном дорад саҳифаш. ин ҳамин аст. мард шида одам буромада гап занад не ягон кас мо иҷа дашном намекунем ҳақорат намекунем аммо ҳозир мада мактуб навистааст бед я бор гӯш кунем ин чӣ мегӯяд фаҳмидед. яъне ман интизор шидамша вақта муайян кардем аммо набуромад суҳбат кардан ёки баҳс кардан. хоб бинед як бор гӯш кунем чӣ мегӯяд дикаса. аввал медурад тасаввур кунед ки одам шуморо аввал дашном мекунад тавҳин мекунад мегӯяд ки ту ҳар гуна гапҳои бад мезанад. баъд медурад мегӯяд ки салому алайкум тинч ҳастед соз ҳастед хуб ҳастед. яъне ман масалан ҳеҷ вақт ягон кас ман мантиқи ман намедонам мантиқи куҷо мешавад. яъне ман тура дашно мекунам ҳақорат мекунам боз салому алейк мекунам дар вақти салому алейк мез суолпурсӣ мекунам ки хуб ҳастӣ тинч ҳастӣ соз ҳастӣ. ва ту маро ҳақорат кардӣ ҳамчун маро душман борин пешвоз гирифтӣ дар комментот аммо пас дуромадию боз саломатӣ ба ман хостӣ. хоб мушкиле нест. ما تاجیکای ازبکستان تاجیک نیستیم آدم نیستیم وطن نداریم ولی این طرف شما رو میگیرم شما این رقمی میکنید تاجیکای خود ما همین منظورتون که یا ویدیو رولی کنید رو ما رو برایتون در پوبلیکاسی شرمنده کنید یک دویمش اینکه از ما همین زنگ زنم ویدیو زناخی تو همین زبس اکران یعنی همین تاجیک ای خیلی میگم بحث میکنم میگم این رقم اون رقم گپا میزنه میگم این دو یعنی بلوگر ازبکستان این رو همراه من جنجال داره که تو طرف تاجیکا رو میگیری و طرف ازبکا رو نمیگیری. همین رو دین روز همراه دوست جنگ و جنجال کردم. 4-5 تا ویدیو رولیکار دادم. من ویدیو رولیکار به شما دوام می‌کنم میگم که اینمی خیلی گپا میزنه، خیلی گپا میزنه. آخه ما تاجیکای ازبکستان
تیز در وطن خود ما آباد آزاد زندگی داریم. چیکار میکنید از ما از شما؟ خیر همه میفهمه تاریخ همین رقم بود. در تاریخ هم چیزا حق از و راست است. تاریخ خیلی چی کردن نمیشه. آخه اینمی حالی شد دیگه. کشور شما رو جدا کردن، کشور ما جدا شد. سمرقند و بخارا در جای خودش ایستاده، هیچ کی او رو نگرفته. در تاریخ یگان مراتب فارسی زبان و ترک زبان ها خود جمع کرده، سری ما ظلم نکرده. ما زندگی ما همین آزاد آباد پیش ببریم. خواهش میکنم نکنید، همین کاراتون خوب نیست. ازبکستان انمی حالی همیشه همراه ما جنگ و بحث داره در زیر کامنت ها. شما طرف هیار نمیگیرید، شما هم با اون حقارت میگیرید. این رقم اون رقم بعد چند ازبک دست گرفته برده آنها شما تا مور گفتنش زدم یا بیمش این که یه مراتب هم کلم حقارت کرد برمون همون هم دست تا مور گفته کش زدیم و برامده بخش پرزده برامد. شما نمیدونم با چی کنیم در دست ها میاندگی کارا رو کردیم. شما نکو دم نمیستید. شما فقط در تک همین کمیتارا ازبکی کافری، ازبکی سیگانی، مغولی و نیخ استاریانیت و ای خیل او خیل من نمیفهم چیکار کنم میانه. خواهش خلاصه ҳаминам бас аст. русо як чӣ мегӯянд ки нимо срать нимучи жопу. ҳамин наметунӣ гап задан куна биҷиқ аҳамият натӣ. китра маҷбур кард ки дуромада дар зери комментҳои ман нависед ки ман иғвогар ҳастам, ман ҳақорат падарналати бади дуромада мара дашном кардестӣ. тера кӣ гуфт ки дуромада дашном кардӣ? На ҷавоб додан наметонӣ аз гапота. Ты уже лично мада ҳамин шахсан ман ба муроҷиат кардестӣ, мана дашном кардестӣ. Ба гапҳо ҷавоб додан наметонӣ. Ин муайян аст. мегӯӣ ки ман тира буромада як ҷорута сиё мекунам. Ман ҳеҷ каса руша буроварда сиё накардагим намекунам. Ба ин чизо ман ба даркор нест. аммо дар вақте ки шумо рӯйрост буромада тӯҳмат мекунед мана, ман чӣ хомӯшӣ интихоб кунам? Ту ин қадар ки фоидат нарасад, ҳамин зарарта нарасон. мо медонем ки тоҷики масалан ту мегӯӣ ки тоҷики Самарқанд ази тоҷики Термиз ҳастӣ, термизӣ нависагӣ. охир ҳамин зарарта нарасон. ман кори худама кунам, мон тоҷикистониҳо кори худашона кунанд. шумо буромада як бор ҳамун узбакҳоя гӯнед куношона ҷиқани қадар Самарқанд хуҷанда имрӯз ахиршон гардистанд. оши палову и дига майлеш ҳама номи мора Туркистон гуфтестанд. Те имрӯз мебурӣ не хомӯш шавед. мегӯӣ ки ҳеҷ кор кардаги нестанд, ҷангам кардаги нестанд, ҳеҷ чӣ кардаги не, ҳама таърих аст. Таърих ҳақиқат бошад. Чӣ ба ту сӯхтаисти таърих ҳақиқат бошад? Аз гапи ҳақ чӣ ба шумо месӯзен? мо ягон каса ҳақорат накардем, пас назадем, хай як таъриха гуфтем. агар ки мо таъриха гирем ва гӯем ки ҳамин гапу хабар шуд, чӣ ба ту месӯзӣ, чӣ ба дигарон месӯзанд? сӯхтаисти ки мара дуромада ҳақорат кардусӣ. Ту шахсан лична дуромадӣ мара ҳақорат кардӣ. ҳозир буромадӣ салом алейкум шумо нақс тин соз. ман рӯйрост мегӯям, ман тира ягон каса пасзаданӣ нестам, гап не. лекин шумо ки аввал сар мекунед, шумо метавонистед дигар тоҷикҳо борин. ҳастанд тоҷикҳое ки медонанд, мегӯянд ако салом алейкум, масалан хуб ҳастед, соз ҳастед, ҳамин мавзӯи гап назанед ё ки накунед. бо тоҷикҳо ҳастанд ки мебуранд мегӯянд ки ако салом алейкум, хуб ҳастед, тинч ҳастед, соз ҳастед, ҳамин мавзӯъ бо гап занед, ин гапу коро кунед, барои ки мо инамҷа боинам хеле фаҳмидед. ҳозир як тешнавис аст мегӯяд ки дар Сух 99% тоҷик ҳаст. якта блогери тоҷик омада як видеонавор намекунад ки дар ҳамонҷо тоҷикҳо ҳастанд, дар ҳоле ки блогерҳои узбак рафтан Тоҷикистон ба Афғонистон ба ҳатто мерананд, видеонавор мекунанд, дар он ҷо мегӯянд ки ина узбакзабонҳо ҳастанд, ина туркҳо ҳастанд, дигарҳо ҳастанд. тоҷики узбакистони шикоят мекунад, мегӯяд ки кани блогерҳои Тоҷикистон ки дуромада як бор ҳоли аҳволи моро пурсанд. хулоса бародаро, худо хубтар медонад, ман ба ягон кас бадӣ надорам ва ин ҳамин эфир махсус барои ҳамин шумо бурин одамо ҳастанд ки ман ба русиям гап мезанам, ман фарқе надорад. ман дар инҷа баҳс мекунем, мо дар инҷа ҳамсӯҳбат мешавем, як ҳақиқатро меёбем. дар пай ҳамин аст. яъне гап дар куҷост? мо ҳамин
стрим мебурем ки то ки як кас бурояд катимо ҳамсӯҳбат шавад, рӯбарӯ шуда далели худро биёрад, гӯяд ки ҳой ту наҷада ноҳақ ҳастӣ, наҷада ҳақ ҳастӣ ё ки чӣ ҳастӣ. Фикри худро гӯяд. Фаҳмидед? Ва ба мо далел оварда рӯйрост нами тасдиқ кунад ки ин ҳамин гапи хабар аст. Ихе намешавад ки ҳамин аз ҳаво гапа гирӣ, ҳаво чӣ кунӣ. Хуб ин қадар ки таърих бошад, ман таърих кати мегӯм ки мо тоҷикҳо туркзабоноя ислом ёд додем. Чӣ дуромада ман ҳақорат мекунӣ? Туркҳо, муғулҳо пас омадан ин минтақа. Ин таърих аст. Чӣ дуромада мана ҳақорат мекунӣ? Ҳамчун тоҷики Ӯзбакистон ман гуфта. Ё ки чӣ мо оиди танҳо Тоҷикистон бояд гап занем? Таърихи Тоҷикистон бе таърихи ҳамин қитъаи Ӯзбакистону, Қирғизистону, Қазоқистону, Афғонистон, яъне Хуросон, ин таърих нест. Фаҳмидед? Маркази тамаддуни тоҷик ин Самарқанду Бухорову Балх. Ин будагӣ ҳаст, буд. Фаҳмидед? Ин намешавад ки шумо чӣ гӯм як чизро гӯед, дигараш шумонед. Яъне ҳамин намоз 2 ракат бошад, 1 ракат ташахонед, дуюм ракаташа нахонед. Ихе намешавад, вай ҷойгир намешавад. Фаҳмидед? Дуруст намебиёяд. Шумо мегӯед ки оиди мо гап назанем. Охи чӣ хел гап назанам бародар? Ба мебуре бо ҳамин гапотон намезанед. Ман ҳайрони шумо ҳастам. Агар ки шумо натонистед ҳамин читона накунед, яъне хомӯш бошед, зарартона нарасонед, гӯед ки ман намедонам, тамом. Ин қадар ки агар ки ҳамон Ӯзбакистон ба шумо ягон тавҳин кунанд, гӯянд ки тарафдорӣ кардестӣ, бародар озарбойҷония би мардуми Эрона рӯйрост мегӯянд ки 70 миллион озарбойҷонӣ аст, мо кати онҳо мехоҳем як ба як шавем. Не? Чаро Туркия имрӯза мехоҳад рӯйрост мегӯяд ки мо Озарбойҷон кати як мехоҳем як миллат ҳастем, як миллат шавем, Туркистон эълон кунем. Чаро туркҳо ин гуна чизҳо иҷозат бошад, мо форсо ба ин гуна чизҳо иҷозат набошад? Ман ҳайрони шумо ҳастам. Ман ба худо ҳайрон ҳастам. Хуб, Афзалшоҳ шеъри зур дорад а? Гӯш ки чӣ мегӯяд? Бед гӯш кунем. Ман бародаро имрӯз бубахшед, ман имрӯз бисёр одаморо даъват намекунам, барое ки имрӯз рӯзи истироҳатӣ, рӯзи Пасха, имрӯз биромадем як гуфтем камтарак кор кунем, ки яки рӯзи истироҳатӣ аз кори чиз деливери яки бензинпӯлӣ кор кунем, ки бовар кунед як кора 2 кора кардам, дигар хушам нагирифт, хона омадам, ҳози истироҳат мекунам, мусиқӣ гӯш мекунам ва шояд ҳози 1 дақиқа бед ҳамин Афзалшоҳа гӯш кунем, як бор маъниша фаҳмем, баъд масалан даъват мекунам, гап мезанем. Фаҳмидед? Яъне натарсед. Худое, дуромада бо мора охи чӣ ба ту мара ҳақорат аввал мекунӣ бародар? Бо медорӣ дар барои шумо нақс ҳастед, тинч ҳастед. Ман нақс, лекин ту ка ки шамшер кардӣ, дуромадӣ баъд дӯст гуфтӣ, ихе намешавад. Ё ки шамшер кардӣ то охир шамшерӣ кӣ, ё ки дӯстия аввал то охира дӯстӣ кӣ. Мо шукри худо одами бесавод нестем, савод дар каламу, ақлимо дар ҷому. Бед як бор ҳамин шеъри Афзалшоҳ як бор гӯш кунем, бибинем чӣ мегӯяд ин. Шалом шабаб. Як дақиқа намеро ҳозир гӯш кунем, ман даъвататон мекунам, интизор шавед. яъне хуб
چی خبر چی جنگ و دعوا تو نپرس و من نگویم کی شکست مهره ما تو نپرس و من نگویم کی برید ریشه ما کی بسوخت بیشه ما کی ربود گنجی دارا تو نپرس و من نگویم کی ربود گنجی دارا تو نپرس و من نگویم. یعنی албатта ки фарзанд падарро суол метиҳад, падар ин чист, бобо ин чист, биби ин чист, фаҳмидед? Ва и падару бибиву бобо гирён ё ки як чӣ мегӯянд ки соли нарану, фаҳмидед? Мегӯяд ки ҷони ҷигар напурс ки агар ки пурси мекафам гиря меояд, фаҳмидед? Чӣ корҳое бар зидди мо карданд, чӣ корҳое то ҳол мекунанд, фаҳмидед? Ҳамин эрона бинед чӣ гапу хабар аст, фаҳмидед? бинед чӣ мегӯям. гӯш кунед ва фикр кунед чӣ мегӯяд. Ин шеъри оддӣ нест, ин шеърҳоя бояд фикр кунед, фаҳмидед бардор? Ихе нестае ки диско бурай банг банг бунг бунг, я бояд таҳлил кунӣ. کی چی کرد با سمرقند کی چونی نگونش افکند کی چی کرد با بخارا تو نپرس و من نگویم کی ما را چونین پراکند کی تو را мефаҳмед чӣ гуфтестааст? ҳамин чизора шумо мефаҳмед? Ки чӣ кард бо Самарқанд, ки чӣ кард бо Бухоро, ки моро пароканд. имрӯз мебурад мегӯяд ки ту гап назан. Шарм намедорӣ? بخون بیاگم زی خداست یا خودی ما تو نپرس و من نگویم زی خداست یا خودی ما تو نپرس و من نگویم. ҳақорат накунед. ҳақоратчӣ душмани худост. ҳақорат накунед. Салом алейкум акашо Ҳаким. Сози хуб Акам, акаҷон. зинда бошед. Шумо хубед Сӯзе? Саломат бошӣ бародар, алҳамдулилло. И шағола ба бедор шуда, не? ин Ҳар рӯз шағол мегӯям не, охи як чиз аст. Чӣ мегӯянд? Мегӯяд ки ман тоҷики он тараф ҳастам. Медояд зери комментариҳо валлоҳи биллоҳи иншоалло ту мунофиқ, ту вай ту ҳаромзода аст. навистааст манба акоҷо шумо нағзми дурустми? Ту мара як дақиқа пес ин қадар ҳақорат кардӣ дар нози акоҷон. Мард шуда биромада гапҳои гуфтагӣ туро ҳимоя кун ё ки ту худат мувофиқ ҳастӣ. аввалаш ки ман ҳар гуна чиё карди гап намезанам, лекин саҳифааш дуромадам, дар саҳифааш чизои хуб менависад, чизои хуб мегӯяд ва 400-500 нафар одам гӯш мекунад. аммо медонад як гапҳое мезананд ки бовар кунед. охи кунта бигард агар ки натони ҳамин гапҳоя ҳимоя кардан туро ки маҷбур мекунад ки биромада садота баланд кун. фикр мекунам дурӯғ мегӯяд ки тоҷик нест. Барои худам мисол дида будам, ҳамин комментариҳо баъзе ҳами узбакҳо мебуранд, аз номи тоҷикҳо гап мезананд, аз номи помириҳо гап мезананд, ҳақорат мекунанд. Мисол аз номи помирӣ тоҷикиро ҳақорат мекунанд, аз номи тоҷик помириро ҳақорат мекунанд. баъд ҳамун аккаунтш медорад ё узбака ё қирғиз. барои хе шайтоношон бисёранд. баъд гуфтанӣ ҳастам ки ҳар як беақле ки ҳамин бародара миллатпараст мега, иғвоандоз мега, рӯтон ҳаммат сиё. ман бародара як сола зиёд подписчикаш ҳастам. ҳар як видеоша мебинам. ба худо қасам дар ҳамун аксарияти видеош комментариҳо фақат ҳақоратш мекунанд, дашномаш мекунанд. як бор надидам ҳамин бародар ҷавобшон диҳад. ҳайрон мешавам ба худо, ба ҳамн сабри худат бародар. ман мебидум валлоҳи қасам як ҷошон роҳишон мекардам, як ҷои очашон бахшишда. худат ба худо сабре ки ту дорӣ, худо садсолат кунад. ба худо қасам. қадар ҳақоратат менависад, қадар гапҳои бад. Ягон гапи зиёдишон намегӣ. Ягон бор ҳамун
аммо бо мегӯм ку дар фейсбук дидам видеое ки дар музей ҳасти китоби Ибн Синоро нишон додӣ. На Узбекистона зикр кардӣ, на миллатшона. Ҳамин медорад ҳамааш ҳақоратат мекунад. охи Барои чӣ мегӯ ба ба худо чӣ гап ба надорам. чӣ ба не масалан Барои биби да бародар ин ҳамин дар ҳақиқатан як бор худат фикр када чанд қадр одам беномус ҳаст ки хуб мебурӯи як бор мегӯй ки ин ҳамин китоби Ибни Сино ҳаст ки ҳамон тоҷик буд ва дар ҳамин давлатҳои Осиё то асри 17-18 хулоса гӯем то ҳол гӯем истифода мебурданша ва дар донишгоҳ медурӯянд не ван вун бум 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 бам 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 бум бум бум. Я мегум узбагательные попейте по-братски, да? Узбагательные попейте по-братски. Банг бунг банг бунг банг бунг. Баъд охи ҳайрон мешӣ э бародар. Кани тоҷико дуромада як бор ҳам хеле ки мегӯянд ки Алишер Навоӣ буд ё ки Тимурлан буд буромада ягон гапи бад зананд. Ака наметунам мумкин бошад, лекин ман аҳамият наметавонам хеле бесавдо. Хоб майли ҳақорат кунанд, медонӣ худат, ман савоб мегирам бародар. Ман ҳозир ку ман ҳозир гуноҳкоре ҳастам ки бовар ки ин қадар гуноҳҳои ман дорам ки худо маро бибахша. Дар рӯзи қиёмат ман дар пай ё мешавам ва ҳар якташда савобша мегирам ва иншоаллоҳ ҷаннатӣ мешавам. Иншоаллоҳ ман ҷаннатӣ мешавам. Аз сабаби намё мумкин худо маро бибахша. иншоалло. Ман бародари азиз фикри ман аст, фикр мекунам ки ино воқеан ман узбекситез нестам. Мардуми хуберам дорам 100%. ҷураи ҷонии худмам худам гуфти бародар як ҷураи ҷони узбек аст 100%. Вале намедонам ин ақидаи пантуркизм инора девона кард. Ино ман мисол охи чӣ хел бугумад бародар нафрат доранд аз ҳамин мардуми мо. Ман бароям дина дарёд боша кира зикр кардам, оғои Ёвару як бародари тоҷики Афғонистон ки узбекҳоро таъриф кард не. Ман ина савол додам ки манзури гап маро нафаҳмидем. Бибинед ки ҳатто аз он самти тоҷикои Афғонистон тоҷикои худмон бузургворо мисли Ёвар инора таъриф мекунад, ҳатто ҳамун Темури Ланги одамкиша. Ман аз узбекҳои Афғонистон боз як бародарам гапма тамом кунам, баъд бугӯ бародар бахшиш. Ман бародар чанд блогеро узбекишам пайваст ҳастам. Ба худо қасам як гапи хуб надидам. Як видео кунам ки мо аз тоҷико ин ёд гирифтем, ин накардем. Аз узбекҳои Узбекистон ки махсусан ягон гапи хуб ман надидам бародар. Медонӣ чӣ? Гӯш кардем. Биё бародар Ёвар аз дигар чӣ накард. Гап дар як ҷой аст ки дина гуфтум та бародар дигар гапа илтимос нагӯн. Враг моего врага мой друг. Дина гуфтум та бародар. Онҷо ҳозир як чӣ ҳастааст ки халоса бибин мо кати узбакҳо ҷанги чӣ нестем бародар, фаҳмиде? Мо хеле зиёд вақт истиқомат мекардем, таърихи якҷоя дорем. Мо ягон душманӣ набояд кунем. Мо бояд ба ҳақ даъват кунем ва ҳаққи худро гирем албатта ки. Аммо дар Афғонистон имрӯз бар зидди тоҷик, бар зидди узбак, бар зидди ҳазора, бар зидди дигар қавмҳо, миллатҳо мубориза бурдистанд. Фаҳмидед бародар? Ва тоҷикҳо мегӯянд ки душмани ман дӯсти ман аст. Ина хеле фикр мекунанд. Ин сиёсати ҳамон тарафай. Лекин бародар монед, ман хубаш ҳамин аст, сиёсати дунё ҳамин аст. Ман хуб имрӯз мегум ки вай чанд қадар хуб буда, чиз буда, то ки аввал ман ба ҳамин чӣ гум душмани асосӣ як роҳи ҳалша ёвам. Фаҳмидед? Ҳатто бибинед ки имрӯз масалан Эронро задистанд. ҳатто ҳамон Афғонистоне ки ин қадар бар зидди Эрон буд ё ки хеле давлатҳое ҳастанд ки бар зидди Эрон ҳастанд рӯи рост, лекин имрӯз як хилош буромада мегӯянд ки хуб мо ҳамин шия мегуфтем, ҳатто сунниҳоям ҳастанд мегӯянд ки мо шия мегуфтем, лекин имрӯз дар ҳоле ки ҳамин шия мусалмон аст, лекин задистанд, мо тарафдорӣ мекунем аз ҳамиё. Яъне дар вақте ки як чизи бузург меояд, як душмани бузургтар меояд ки ҳамаро аз байн бурдистааст, ҳамон ҷанги чизои байни ҳамин чизо миллатҳо чиз мешавад, нафтарои план дуюм чиз дараҷада меравад, то ки аввал душмани умумиро чиз кунем. Фаҳмидед? Аз байн барем. Хуб ҳаминам сабаб мумкин шидагӣ бошад. Барои ҳамин бародар
мо нечуна гуфтан гиранд ва мушкиле нест ҳозир. не 100% бародар, ман медонам лайфҳошон ҳами тамошо мекардам, бачаҳои тоҷикои Афғонистонам, узбакошам ва ҳазораҳошам мебинам, медонам чӣ гап чапоҷа. На, ман ина гуфтаистам ки бибине ки тоҷикои он тарафам гапҳои хуб мезананд ба нисбат ҳами мардуми узбак. Як гапи бадам намезананд. Мисол ино бошанд баръакс, як бор намегӯянд ки ҳами тоҷикои хеле мардуми ба фарҳанг ҳастанд. Мисол ҳами оши палов ғазои муштараки мардуми тоҷику узбак. Ана ман тоҷикоеро нишона метавонам бародар, блогерҳо, ошпазҳо ҳамин гапа мегӯянд. Аз ино ман надидам. Не ки як бугу бечора Ибни Сино тоҷик аст, кати ҷанги ҷаҳонӣ сар мекунад, ки Ибни Сино аз ино худаш нафрат дошт. Торкора ҳарчи гапҳои бад мезад, ё Бобури кино мегӯяд падари мост, Бобур ки инора ба ино ҷанг мекард. Аҷиб мардум ҳастанд. Ман бароям гуфтам бародари азиз ки ҳам хеле гапу чап дига. У видеотам дидам чи Хуҷанда, қалаи Хуҷанда омадан мега архитектураи Ӯзбекистон сохтанд. Эй худо, тоба. 57,000 обуначӣ дорад, фолловер дорад дар саҳифааш ва дар дигар саҳифаҳои иҷтимоиам TikTok, Instagram саҳифа дорад ва паҳн мекунад ва бисёри одамо бовар мекунанд. Масалан, ҳамун гидо ҳастанд, ку гида мефаҳмед, одамое ки ҳамун шаҳрҳои қадим да масалан мебуроянд, як таъриха, фарҳанга нишон медиҳанд. Як намуд бибида бародар, меҳмонот меояд, меҳмона мегӣ ки ин ҳами қошиқи мост, фаҳмиди, ин ҳами чихелияй, ин ҳами аз мост, ин даврӯи мо сохтем. Ин меравад ба фарзандош, ба дигар тақсим мекунад, як вирус боре мегӯяд ки ин ҳами аз они онҳост. Дар ҳоле ки ин умуман дурӯғ аст, лекин ҳами вирус кори худашро мекунад. Номи тоҷик нест мешавад, ин қошиқ аз они ҳамон мешавад ва ҳами гидҳоям ки ҳастанд, ба номи худо чанд кас кати ҳамсӯҳбат шудем, даъватшон кардем, гуфтем ина мо ҳастем. Ина ман масалан аки қадар аудиторияи калонам надорам, 40-50 ҳазор ҳаст. ҳамоям нимаш тамошо мекунанд, нимаш намекунанд. Ина бидурен мара бишкане, як хайп куне. Аки чӣ гум? Як ман ҳами ҳастам ки кам мубориза бурастам, бидуре як ҷои мара нишон ти бишкане, ҳами гӯя ки братан, ина факти далелҳо бац ти ҷада хато кардӣ. Ман ҳами қоил бушам гум ки машааллоҳ, ки шумо ҳақиқата гуфтед. Ба номи худо якташ буромада намегӯяд, фаҳмидӣ? Намехоҳанд, барое ки медонанд ки буроянд шикаст мехӯранд, барое ки ҳақиқат талх аст. Хоб ҷа кор дар Германия дуромадааст, и кор мерем чи Германия. Салому алейкум. Алейкум ассалом. Бародар асоси хубе? Зинда бошед, шумо хубед? Шукрона, ихдоме шава. Ҳами видеота роз кард тамошо мекунам. Ҳами ёзи даифи дидам, гуфтам як бидро. Ассалому алейкум. Чӣ хеле кор ҳаста бародар ҷа коргару хеле бисёрам бовар кунед. Олмон бирем ягон кор пур ҳайми борми чӣ хе? Кор ҳаст, агар кор кунем, мисол одами коргарда кор ҳаста, одаме ки кор накунад ҳамун Тоҷикистон кор намекунад. Не, кор дар Германия навистагиен шумо саҳифато, ман фикр кардам ки мумкин ки не фаҳмидам, ман дар Германия худам мисол. Хуб, яъне маълумот метиҳед ягон оиди кору фаъолият ё ки чӣ бародар? Ман рости гап дар як фирма бигем дар Германия ҳар кор ба худаш фирма дорад. Ҳамн дар як фирма кафел мезанад, плиткаеко. Фирма Шприз. ҳамун фирма кафел мезанад. Хати бигем ки фирмара таъсис додагӣ ҳамун мардуми қазоқай. Як 20-30 сол шуданд дар ҳаминҷа зиндагӣ мекунанд, ҳамун урусӣ гап мезананд, ҳамун ҳисоб қатишу кор кардастанд. Яъне шумо маълумот дода наметавонед ба тоҷикистониё ки чӣ гуна ба олмон кору фаъолият раванд? Не хада виза мекунӣ, виза ки олмонӣ, визаи олмон наметанад, визаи мисол дигар ҷора мегирӣ. Масалан карта мекунӣ, мисол карта ёзи Испания ки ҳастанд, картаи Испания мекунӣ, баъд ягон фирма дар меояд кор мекунӣ. тоҷик чӣ кор бояд кунад? Аз ҳамин Тоҷикистон чӣ гуна метавонад парвоз кунад? Чӣ хел виза кунад масалан?
ما خدم через Узбекистон виза кардагиё омадагиё. яъне корхона ҳамсурмат шуда. Ин даъват мекунад ба даъватномааму документ меспорӣ. баъд шумо метри квадратӣ кора иҷро мекунед ё ки хе маошона ё ки рӯзона бошад? ҳозир рости гап ман картаи бояд Испания бисварм наспордам. Мо ҳисоб ҳозир ман соати корӣ кор кесам. хоб чанд сум бошад соати корӣ? 20 евро, 30 евро? Не ака ҷои хоб будагиана ана 15 евро. хуб мисли ҳамиҷа будаем. ака ҷой бе ҷои хоб ё ки намедунам. Ин ҷои хоб ҳаст, ҷои хоб будаги ҷои хоб агар намедод мумкин қимата барои 400 евро ҷои хоб мешавад. ҳамин одамо мепурсанд чанд солае фарқаш чи чанд солае бародару ин фарқ соли ҷада чи нестаем. ҳамин тавону бувад ҳар ки доно бувад. дониш андарил чароғи равшан аст. хуб ба ҳар ҳол гап дар ҷо ки агар ту иҷада намепурсанд ки ту чанд сола ҳастӣ чанд сола нестӣ ту битунӣ кора омада карда мегирӣ виза ягон иҷа Европа ихи намеган ки ту пир шидӣ ту ё шидӣ ихеле не тони марҳамат фаҳмидед бардар бовар кунед дар Аврупо сини сола намебинанд ё ки иштибоҳ ё ки дурӯғ мегӯм бародарӣ ки олмонӣ Не иҷи дар рости гап я тағоим омаги бод кор мекард ана то 45 сола боло чиз намекунад. 45 сола чанд сол боло ана яхел корои чи вазмина намегирад. ба худум ҳамин хеле аст. не фирмаи худатоне ки охе бардар Не фирмаи ман дар ҳамун кора ки битонӣ кора кардан мегирӣ. ана бинед барои дар иҷа мисол ҳамин фирма дар кор мекунӣ фирма чӣ хел бигӯм агар кора ай соҳиби хона мегира фирма договор дора мисол 10 сола 5 сола хел ягон зайл шида ҳамун кораш я соз мекунад. ҳамин сабаб ген фирма бояд кор кунад через фирма кор мекунад. хоб ба ҳар ҳол бародар бинед ман шуморо ҳозир мефаҳмонам метавонам резюме CV кае ки шумо CV мекунед дар он ҷо рӯи худро ана вазъияти худро бисёр вақт наменависед яъне шумо ана маъюб ҳастед ё ки нестед шумо ана рӯи худатонро нишон наметед барое ки агар ки шумо нишон диҳед ҳамун корхона метавонанд гӯянд ки сиёҳ аст ё ки сафед аст хулоса як дискриминатсия чӣ мегӯянд discrimination хулоса гап дар ҷост ки ҳам мумкин бо олмон дигар ҳаде ки ман бовар дорам мисли ҳамин қонуни бритония аст масалан дар бритониё ман номи худро менависам лекин акси худро намемонам яъне ӯ яъне менеҷере ки маро ба кор даъват мекунад намедонад ки ман сиёҳпӯст ҳастам сафедпӯст ҳастам яъне бритония ҳастам ё ки берун аз кишвар ҳастам хулоса ҳамун номи ман фақат як чизро чиз мекунад тамом ман метавонам номамро иваз кунам Джеймс Бонд кунам маро дигар кор даъват кунад барам you're James ту Джеймс ҳастӣ ман мегӯям ҳо лекин мега ки ту монанди Митхун Чакраборти ҳастӣ метавонад гӯяд лекин ба ҳар ҳол гап дар ҷост ки ҳатто маъюбам бошед яъне ҳамин инвалидан коляска кади ё ки ягон чӣ кади бошед ё чиз ҳаққу ҳуқуқе надоранд ки шумода ограничение яъне иҷозат натиҳанд кор кардан агар ки иҷозат натиҳанд шумо метавонед ки ба онҳо муроҷиат кунед ва албатта ки ё ҷазои худро мегиранд ҳатто шумо аз ин бурд мекунед барое ки пултон метиҳанд яхел чиёда барое ки бача шумоам одами солим ҳастед маъюб ҳастед лекин шумо одам ҳастед ва ҳар як шахс ҳаққу ҳуқуқи якхела дорад ин ҳамин аст бародар фаҳмидед барои ҳамин дуруст нест ки мегӯянд ки мо як кор намегирем аз сабабе ки чили чанд сола аст ё ки чили чанд 50 сола аст метавонад барое ки пенсионный возраст дар олмон намедонам 60 чанд аст ба фикрам агар иштибоҳ накунам хуб ба ҳар ҳол сипосгузорам чӣ гапу хабар ягон хоҳиш доред ягон сухан доред не рости гап ҳамин видеоата тамошо мекунам ҳамин гапзанета чизот маъқул шида ҳамин друм эфира дидем то я бидром я аввалпросӣ кунам тамом дига 100% беҳтарин дар куҷои олмон ҳастед дар тарафи город Зиген тарафи Бон Дусселдорф окей ҳамин зиг хеле дар забони шитагӣ ҳастай барое ки ҳатто дар Русия будем ҳамин зиг бисёр мегуфтанд хуб ба ҳар ҳол сипосгузорам бародар ҳоле ман ният дорам
ҳамун тарафҳои Дюссельдорф, ана Гамбург, ана Берлин як парвоз кунам, як чарх занам. Иншоаллоҳ бо шумо бошем, иншоаллоҳ як шумоам рафта мебинем. Сипосгузорам бародар, ташаккури зиёд. زنده باشی، سلامت باشی. اینجا یک باردار دیگه توجیک تبار مرد خراسانی. سلام علیکم باردار، خوبت؟ صحت سلامت همینجا هستید؟ درود مجدد. شاکینی صاحب، امیدوار هستم جای صحتمند حیام به کامتان باشه. بهترین علیکم من. السلام. منتظر شما بودم آقای تاجیک تبار. قربانتان، لطف دارین. چه خبر؟ سمتای شما خیرتیست؟ الحمدلله آقا، سلامت باشه. والا آقای من شب در لایفتان بودم، بدبختانه اینترنتم ضعیفی کرد که او برادر که از قوم هزاره که در کشور ما بودن بعض حرفایی که زدن میخواستم با اونا یک مشاجره داشته باشم، اما بدبختانه نشد. خب حاضر بگو چی اشتباه کرد، چی گپ خبر گفت، چرا این گونه گپ زد که یک بار معلومات برادر التماس. گفت که هزاره خب ببینید، سربلند است. موضوع خب او میگه که هزاره سربلند است. او از دیدگاه شخصی خودش است. خب در حالی که ببینید هزاره یک قومی است که جهل به خود داده، میخواه هر چی را کاپی کنه، مانند ازبک که میخواه که تاریخ تاجیکا بگیره، فرهنگ تاجیکا بگیره، حتی غذای تاجیکا بگیره. اینا را هینگونه هستند. حالا ببینید مولانا جلال الدین محمد بلخی، ما میگیم تاجیک فارسی زبان است، اونا میگن نه، میگن هزاره است. خب من میگم که اگر هزاره است، تو به من از تاریخ یک منابع بکش که من بفهم که مو هزاره است. نه نخو اینا میگن مولانا جلال الدین محمد بلخی، ناصر خسرو بلخی، اینا حالا آمدن با لباس های تاجیکی را میگن که مال ماست، کلاه تاجیکی را میگن مال ماست. حالا اینا هر گونه که چیزی که تعلق به سرزمین تاجیک، تعلق به تاجیکا باشه، میگن از ماست. باز ما با اینها میخوایم که مبارزه کنیم. مبارزه ما با کسایی است که دشمن خلق تاجیک است. آقا یه دقیقه اجازه است یک سوال چیم؟ به باردار التماس. سپاسگزار، زنده باشد تاجیک تبار. یک دقیقه انتظار شاید اینجا دو نفر سخنشان گویند که ما باید که با دیگرم یک نفس تیم. اینجا یک باردار آدم هست، بعد سلمان فورس. اول آدم یک صدوش بلند کنه. آدم علیه سلام، السلام علیکم، خوب انتیجه سیاد سلامت. آدم نیست. اکای سلمانی فورس خوبی آقا اکا؟ کجان سلام علیکم. میشه شکری الله، شما چی خیلین؟ بد نه سلمانی فورس چی گپ ما خبر؟ هم یک دوز بیس خیر وسیگا. ما همی تاریخ خدمونا کو کجان، همی تاریخی که اوبش، همی پیدایش خدمونا، همی همه چیزا مون فهمیدیم. بسیار دیگه دولت ها بود، دیگه خیلی مثلا گذشتگاه دیگه خیلی چیز میگم. شتابی که خدمونا ای بین ببرن زبان خدمونا و همی تاریخ خدمونا و زبان تاجیکی فارسی را ای بین ببرن، این بابا کلانوی ما را همه قدر کشتگی بدهن، همه قدر غم درد، همه قدر دزد غارتگری مون کده بدین که همه قدری که در هیچ چیز نمونده است دیگه مونده که برای گرفتن و بردنشون هیچ چیز نمونده بوده است. این با خدا قسم دوستی ما یک چیز شب فهمیدم، هیچ وقت دوستی ما شیده نمیتونن. او آدمایی که همه وقت در زیدی پاسیو در فکری پاس زدن، پاس بدن ما و در فکری نابود کردن ما هیچ وقت دوستی ما شیده نمیتونن نکرد. ولی میگن ما یک چی برادر میشه روشون اسیو کردن، با خدا برادر ما نیستن. بیبی باردار البته که هر گونه آدم هست، آدمایی هستن که واقعیت رو، حقیقت رو قبول میکنن. اما شما درست قید کردید، اون نفری که با دیگه کس بدی میخواد، او هیچ وقت دوست شدن نمیتواند و در جایی که دروغگویی هست، در آنجا دوستی نیست. در آنجا که برابری یعنی برابری نیست، برابری نه، در آنجا برادری هم نیست. اگر که من دروغ گویم با همون دوستی خود، من چی گونه من او دوستی من است؟
ман ба ӯ дурӯғ мегӯям ва хай ки душманам нагӯям, лекин ман ба ӯ ягон рафиқӣ надорам. ҳозир агар ки шумо дӯстатон ба шумо дурӯғ гӯяд, оё ин хуб аст? Кадом дӯст дурӯғ мегӯяд ба дӯсти худаш? Ҳеҷ дӯст дӯсти воқеият, дӯсти ҳақиқ ба дигар кас дурӯғгӯӣ намегӯянд ва дуруст аст. Хеле зиёд як куштагӣ ҳастанд. як афзалшоҳ шодӣ як чиз дора ку ман мехостам онро як борам хеле чиш кунам. Бугӯ бугу муша озӣ бес камтараги хеле ранге ки байт бори мегум шакаҷон и ҳамчун ай ватандӯстӣ ва ҳамчун ай чи 100% бугӯ бародар, озод. من سمرقندی به میخانه‌ام من سمرقندی به میخانه‌ام آن سمرقند گشته از غمخانه‌ام در سمرقند و بخارای شریف چند کثیف مکتبی تاجیکی را در بسته‌ام گلشنی تاجیک را ببریده‌ام در سمرقند و بخارای شریف از فرهنگی تاجیکی ترسیده‌ام در سمرقند و بخارای شریف داده‌اند بر مردا از دارهای زورکی بر شکم бача ту дар кадом масҷид ҳамон чиза микрофонша гирифтӣ ба фикрам. тамаши ходисам шака ба худо ба худо мехорам дод бизанам навхалеку бугум ки чӣ қадар бача ту кадом масҷиди азони бо ҳама азон гуфта чӣ накунам шаки я бача дувой кунам. яка парошанан кадмон даги чӣ азон чӣ намеган туғре Не, беҳтарин дадасти худмона беҳтарин зинда бошед бардар. тоҷик бояд бипара ака мо дагимора медоне чӣ мора ку гавза хуб гавза ба худо ака ман хела шихай дар ғарибӣ ман 8 сол ман таиски бокс машқагим акаҷон аги хел бигире ман соли 2018 байрақи тоҷикистоно дар Россия бардоштагим ай дастховкунак бугӯй 3-4 бор хай ки агар рози ма видеома чӣ кунам мардум мара бисёрш мешиносанд ман ёз сурат май хеле модам ки шоб ягон гап ҳақиқата бизанем хеле рози ҳақиқат заданам апас не хуб дар гиҷое ки рафтагиам шигронаи худо номи тоҷика боло бардоштагиам ака дар ягон ҷо гуфт чӣ хел бугум қариб 8 сол шуда ман дар ғарибиам 8 сол шуда гиҷое ки не ки рафтам меган ки тоҷик дигар миллате тоҷика бояд ҳурмат кунанд тоҷика бояд қадрдонӣ кунанд барое ки қариб зиёда ай 8-9 миллати давлат забону суханои моро истифода мебаранд калимаҳои моро истифода мебаранд дар асл агар рӯзҳои мо ҳастанд душанбеву сешанбеву чоршанбе қариб 8-9 давлат истифода мебарад акаҷон 8-9 давлат истифода мебаранд ҳатто ҷое ки ман фаҳмидам ки ӯ қадар моро киштанд ӯ қадар азоб мудонанд чӣ кардан мо мерем давлатҳои ва ё коркунию чӣ кардан бо моро ягони суд пас мезананд ягони сусу мекунанд ман ҳаракат кардагим дар ҷое бошам ки бояд моро ҳурмат кунанд моро ӯ қадаре ки азобу киштан ӯ қадар чӣ кардан агар намекарданд оли мо иншоалло ба ҳам рехдо ки дар қуллаҳои баланд бидем мо ҳозир дар қуллаҳои баландам ҳастем бародар. Хуб ба ҳар ҳол 100% зиндаву сарбаланд бошед беҳтарин бародар. Дигар микрофони масҷида надозе ки бовар беҳтарин микрофони масҷида надозидам акалиҷад не дуруст шӯхӣ мекунам. Би бародар як чиз аст ки агар ки ба шумо фуран бошад масалан ҳамин эҷам ҳаста хеле чизо хеле ман самарқандӣ бе майхонаям. Хуб ба ҳар ҳол гап дар куҷо агар ки шумо дар хеле чизо маъқул бошад практика яъне бисёр нами гуна корҳоя чиз кунед ягон ҷои чиз бадӣ нестай ҳатто агар ки хоҳед ки сарояндаам шавед хонед кунед бародар мо бояд роҳи чӣ хегум роҳи одаморо нагирем фаҳмед дар Тоҷикистон агар ки ягон кас гӯяд ки падар ман сароянда мешавам падар налад ту вай ту чӣ ту садқаи чӣ вай ту наметонӣ ту вай ки бра не падару модар гӯяд ки майли бачам
рафтем ҳамаи барамта ёдот метам нишонот метам муаллима меёвам дарс мегирам ҳамаш мешавад бародар инам хеле одам инами кӯдакай ку кӯдак сар метиша ӯ худаш медонад чӣ форам шай фаҳмидед чӣ форам шай мо бояд ки такя кунем мо бояд ки намин роҳи намира нишон дода бо устоҳо яъне чӣ гум роҳро ҳамвор кунем ӯ мошин худаш рафтан гирад фаҳмидед ин ҳами гуна кардем мо метавонем бо чӣ гуфтед ба қуллаҳои баланд бо худу баланд кунем расонем фаҳмидед ولی کانتر پیش خوندنم هیجان زده شده مگه اوزم زورش میخونم не 100% бовар ки беҳтарин бародар зиндаву сарбаланд бошед хонаобод бошед کم نیست اکر хуб интизор шояд ҳамин ҷа бародари шариф дирӯз дуромада буд намедонам ба фикрам нашид ҳамин шариф буд ба фикрам агар иштибоҳ накунам хуб имрӯз бод омадааст салом дуруд бародари шариф хубед тинҷед сиҳат саломат Salom. Газомон систай. гавза бародар дидан ин ҳаракат кардӣ садот безеб буд хуб имрӯз намедонам дар ягон бухта кор кардести Зада нашид. Ина ҳамин ҷози бо аз зинда бошед ҳастед не ҳам ҷои мо дар камтар свияз безебай омадестай озои мака. бале гавза бародар ҳамин адда сухан доштум ака ҳами нисбати ҳамин пропагандае ки озо бурида омадаестай аммо ҳамин бугӯед бародар мо шояд фаҳмем пропагандае ки ҳозир рафтаестай ин мақсад таҳризишудаай нисбати ҳамин минтақаи маркази осиёи марказира номшаъалиш кардаян ира мо бояд хушрӯдтар бифаҳмем ира ҷиддӣ гирифтан дар кор агар ки бошен ака мегӯм ки ҳамин масъала бисёр масъалаи ҷиддие ака ҳамин барои мардуми тоҷикистон беҳад масъалаи ҷиддие асосан барои форсизабонҳо мо бояд ирӯз ҳушёр шем агар ки бидонен ака ҳамин як организатсия доранд ку ҳамин муғулнажодо турон ҳамин нав вай кардагиян соли 2019 ҳамура консепсияш агар ки дидагӣ бошен хондагӣ бошен бо даже ҳамун дар телевизионҳои давлатишам ҳамира эълон кардагия ё бояд ҳамун хариташонам ман дидам то татарияу ними хитои тоҷикистонам ҳамунҷа ворид шудагия ҳамура дар даже барномаҳоям давлатишон дар таблиғ мекунанд нишон метиҳанд то соли 2053 як давра шаид соли 2072 ба фикрам ки охирон даврае ки ё бояд ҳамора бояд озод кунанд як давлати мақсад бузург шуданам хеле консепсияҳо доранда ана якум ҳозир мора дар ин минтақа таърих гувоҳае ку мисол аҳолии бумии ин маркази осиё мо 1000 дар давраи сомониён дар ёра ғулом меовардан дашти қипчоқ барои кардан баъди давлати сомониён инҷора омадан ё давраи ғазнавиёну карахониён дар мақсад хоинӣ кардан айдруни давлати сомониён қатӣ ҳамун муғулнажодои худшон маслиҳат кардан давлати моро барҳам додан иҷора омадан соҳиб шудан агар ки ба ин минтақа бигем ҳамин минтақаи асосан ҳамин тоҷикистон туркманистон як қисми қирғизистону узбакистон ҳамин минтақаи хӯросон мегуфтанд даврашда аҳолии ҳамин форсизабон ҳамин тоҷико зиндагӣ мекардем ё айдашти қипчоқ бояд боло гап зананд ҳамин туркнажодо айними қазоқистон то унаву боло бояд гап зананд ё ҳамин 1000 сол шид ё таърих надоранд дар инҷа бигем 1000 сол ӯ тараф ё таърих надоранд мисол ихеле ки мо 5-6 ҳазор сол мисоли минтақада таърих дорем ё ана ҳамира ё пропаганда бугдестан мора как бута
араб бировардестан, мора ҷугӣ бировардестан, вай бировардестан, бояд ҳамин минтақара ё ҳам тарихан, ҳам вай ҳам хеле ки пешвои миллат мега ку аввал таърихта медиздан, баъд забонта медиздан, ба ҳам хел давлатта байн мебаранд, ё ҳам хеле дар теория ҳамун консепсия ҳамун чишон ҳамин чизо ҳаст. Ин масъаларо ҷиддӣ гирифтан дар кор. даже ё ҳамун баъзе ҳамун пропагандистҳо доранд, ҳамун блогерҳо доранд ки чӣ мешаванд, спонсорӣ мешаванд, ҳамин масъалада ё сахт кор кардестан ака. ҳана хеле ранги хеле мақсад ҷавоно бояд бисёртар мо дошта бошем, дастгирӣ кунем. бародар рози дар пеши гапат мақсад барои халқи ватану миллати азизи худмон мақсад мустаҳкам бестем ки ҳоз як вазъияте ки бениҳоят вазъияти мураккабай ҳамин ҷаҳонда. мақсад ки оянда мумкин ки низоми нав дунё низом нав мақсад тартибиш бо дигар шава, ҳамин вайда мақсад беҳақ намонемда. мора ранги ҳамун таърихҳои пешвақт чанд мақсад ки чанд сад сол бедавлат будем, хору зор будем, ҳамун хел бо чимона бояд мардуми тоҷик зиракимона айдаст натема, ҳамин ҷавонора ҳисси ватандӯстиву меҳандӯстишона бардоштан дар кор. лози асри ҳамин чӣ шидагиайда ҳамин пропагандаву вай қатъиёзи пешрафтестан бисёри душманои миллат. ака ман яду сухан кунам, баъд мебурам мерам акаҷон. ҷиддӣ гирифтан дар кор ака. яду сухан мекунам, мебурам мерам акаҷон. акашо вай мекунем, мо бениҳоят миннатдорем аз шумо. мақсад ки ман тамошо мекунам видеороликҳои шуморо беҳад. зинда бошед бародар. шарифҷон раҳмати калон, ба фикрам садои моро нафаҳмидест. ҳамин вайёшона акаш бародар садота фаҳмида бародар. ташаккури зиёд сипосгузорам. як дақиқа интизор шед бародар. як бахшиш камтар ҳамин связои мо систае як ман ватанда ки ҳастам оқа связ хуб нест. бале бахшиш агар шуна омада бошад мушкиле нест. гуфтем шуморо дастам бирасонам. беҳтарин бюджет вақте дар чиш мегӯянд ҳамун барнома беҳтарин бародар. я хомӯш карданам нашидест бовар кунед. вақте ин масъала дар каналҳои давлатишон агар баррасӣ шавад, бародар узри зиёд ки поинот кардам, бовар ки натонистам каштан. акай Салмон як дақиқа ҳозир бестед. бародар Шариф, ташаккури зиёд, зиндаву сарбаланд бошед бародар, хонаобод бошед. беҳтарин суханҳо бародар. ин ҳамин гуна ҷавонҳо бояд ки зирактар шаванд. шумо чӣ хел гуфтед? албатта ки мо дар пай ҳамин ҳастем. шумо дар хонаободӣ бародар, кош ки ин ҳамин ҷавонони мо ин ҳамин гуна фикр кунанд. ва гуфтед ки онҷо дар спонсорӣ мекунанд. неста ягон охи спонсор ки кам кам моям хеле тарафу тараф кунам ва ча моям дигар чӣ ҷада як чойпилимона чиз кунам, хабу беҳтар мешавад. хуб, ба ҳар ҳол сипосгузорам, шӯхӣ мекунам. ана ҳозир ҳамин акаи Салмони як чиз сухан дигар гӯяд, баъд Адам да бармегардем, барое ки Адамам гуфт ки сухан мекунам. акаи Салмони Форз марҳамат ку то када бугӯ бародар, баъд оғои Адам. ман ҳамин охирон суханам мекунам, мебурам мерам. иншоалло ба амри худо ё ҳазоро соло зада буданд, таърихи моро нобуд кардан натонистанд. тем боле ки ози мо камтар ба ақл шидем, гуфти гапҳо шуҷоъ шидем. далшишам наметавонад, давомшам наметавонад, барое ки ё вақте ки номои моро мегузоранд ё ки рӯзои моро мегузоранд, баъд мегӯянд ки туркия ё ки ягон забони худшонае, баъд ман дар казачон мекунам ё ки шон мекунам ки ина нигах асосани тоҷикияе. иншоалло ба амри худо моро ҳеҷ вақт ягон кас таърихи моро шикаста наметавонад. мо ҳама вақт як ҷо сарҷам ки бошем, иншоалло ба амри худо миёни ҳамаша мешканем. тамом. майли паноҳи худо бошем. худо нигоҳбонтон бошад иншоалло ба амри алло. сипосгузор, зинда бошед. медонед чи озя дақиқа охой буна ин кори намештагӣ боз мегӯм бародаро, дар дунё нест. одами намешикастагӣ нест дар ин ҷо, шери намемирдагӣ нест дар ин дунё бародар. ин чӣ коре ки хоҳанд мекунанд.
то ҳоле ки агар ки аз худ муҳофизат накунед бародар, фаҳмидед? дина и тараф монед бародар, дина и тараф монед. Ина ҳамин рӯз ки Эрона ин қадар мушакҳои бузург зада истанд, ягон давлатҳои мусулмонӣ ҳатто кӯмакам намекунад ба Я рӯшнасиё кунам. як дақиқа тоқат кунед бародар, илтимос. гап дар ҷо аст ки дина ин тараф монед, аз худ ҳимоя кунед. дин як ҷост, ҳимоя дигар ҷост, фаҳмидед бародар? ҳозир мо гӯем ки бо амри Аллоҳ аз банда ҳаракат, аз худо баракат. Худтон ҳаракат кунед, худтон ҳимоя кунед, фаҳмидед бародар? Худо гӯӣ дасти дишкамат сер намешавад, фаҳмидед бародар? Одам бояд хезад, як равад кор кунад, як фаъолият кунад, баъд иншоалло бо хубтар мешавад, албатта ки баракатша меёбед. Лекин худо гӯем бовар ки ҳеҷ чиз намешавад. Худо маро пул метад, худо маро чӣ мегӯяд? Не, намешавад. Худо худат нахези ай хуб буд, ҳеҷ кас тора бедор намекунад. Барои мо худмо бояд амал кунем, нишон тем, фаҳмидед бародар? бале. Сипосгузорам. оғои Гап нест, иншоалло алоқа даем бо мебурем қати чақчақ мекунем. Худо хоҳад худо эҳтиёт кунем. Ман поёни эфири да местам гӯш мекунам ака чӣ мегӯяд. иншааллоҳ гап нест бародар. Марҳамат. Хуб ака. оғои Адам марҳамат бародар. бахшиш акаи шоам як девона аст, ҳамонро чӣ кунем? салом ба ҳамаи шумо бародарони азиз. Мунай чия ба бародари тоҷиктабора боло кака. Бахшиш. Тоҷиктабор бурад не, ин мун як чиз ҳаст, бибинед, як ба фикрам тоҷик ҳаст, лекин аз ҳамон тарафҳои ҳамсояи кишварҳо ҳаст. Гап дар ҷост ки гапҳои бад намезананд бародар. Гапи бад намезананд. Гапи бад ки зад, ман поёниш мекунам. Лекин салому алайкум. Тоҷик неси, узбак аст. не, ӯ худаш узбак мегӯяд, лекин дар воқеан тоҷик аст ки хулоса чизи худро гум кардагӣ аст. Хоб монед гӯш кунад, ӯ ина хеле чиз мекунем ша. салому алайкум акаи шоҳ, маро шунидеси? Шунидестем ҳозир акаи Адам садоша. агар Акаҷон, акаи Адам дар як ҷа гап мезанад, баъз мо сухантон метем. Акаи Адам, садота баландтар кар илтимос. як дақиқа мунтазир бошед аз шумо илтимос. хуб, як дақиқа бошад. садо нағз аст? бале, беҳтарин аст садотон. садо нағз аст бародар? бале. салом ба ҳамаи шумо ҳамватанони азиз, тоҷикони тамоми дунё. Ман як соат пеш бо ҳамроҳи бародар Шоҳ дар Инстаграм дар эфир суҳбат карда будам. Як-ду калима оиди ҳифз намудани таърих гӯям ба шумо бародарони азиз. Айни ҳол дар ҷаҳон як-ду мисоле ҳаст ки мо бояд нагуфта намонем. Мисол дар ҷанги Украину Русия, аз сабабе ки миллати Украин дар вақти худ ҳифзи таърихи худро накард, нагуфт ки шаҳри Киев аз они мост, нагуфт ки мақсад таърихе ки бо рус, яъне таърихи рус, таърихи украинӣ аст. русҳо гирифтан таърихро аз худ карданд. Агар савол ба русти миллати ту аз куҷо оғоз мегардад, ту рус худро кай рус гуфта мешиносӣ? Аз даври Киев мегӯяд, таърихи Украинро мегӯяд. вақте ки мо ҳамватанони азиз ҳувияти худро, таърихи худро ҳифз накунем, дар оянда мумкин ки таърих ба монанди таърихи Русия ва Украин шавад ва ба ҷанг оварда расонад. Бародарони азиз, аз шумо ҳаматон эҳтиромона хоҳиш карда мешавад. ҳама вақт дар зери ҳифзи шоирон бошед, дар зери ҳифзи бузургони ин миллат бошед. бале, онҳо бародарони мо ҳастанд, ҳамаи миллати ҷаҳон бародарони мо ҳастанд, мусалмонон бародарони мо ҳастанд, аммо ҳифзи ҳувият, ҳифзи шоирони миллӣ ин ҳифзи мост. бас. зинда бошед. Сипосгузор. Буна бародарон, бас гуфтед, ба фикрам бас гуфтед. Сипосгузорам. Буна, чӣ фачему? Чӣ ҳол дорӣ мешавад ба забони руминский? Баъд буна яъне хуб мешавад. Буна, марҳамат бародар. салому алайкум. хубед созед инҷе? хеле назиш созӣ. баъд не, камтар садота баланд ки бародар. хубӣ? наз меша. саломату хубе? баъд не.
چی گپ خبر؟ گپ خبر نیست، همون گپ شما رو گوش کرده شیسته. نه یگون سخن داشتی، یگون فکر داشتی. سخنم چی گم آخه؟ شما از کجای تاجیکستان برادر؟ من ای تاجیکستان نه، من ازبکستان، من تاجیکم. لیکن اون سفر گپ دادیم کو. بله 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 بله. خب برادر، در خوجند یک قصری خوجند خلاصه реставрация کردن. قصری که 2500 سال دارد و یکی از صفحه همین اکی چیگم در فیسبوک یک مرد برآمده است، الیار نام دارد، 60,000 обуначи дорад. мегӯяд ки ин қасрро бинед узбаку ба тоҷикистониҳо сохта доданд, фаҳмидед? ва ман як видеонавор кардам, гуфтам ки бибинед ки то куҷо инҷо бесаводӣ, беақлӣ ва дурӯғгӯӣ рафтааст ки ҳатто қасре ки 2500 сол зиёда умр дорад дар тоҷикистон, қасри хуҷанд, имрӯз бошад мегӯянд ки мо сохта додемшона. пас якта ҳамшаҳри шумо дуромадааст, имрӯз тоҷик ҳам аст, мегӯяд ки эй ту ҳамин гапота бас ки ту иғвогарӣ кардоисти, ту вай кардоисти, ман ҳақорат кардоистааст. ба имрӯз даъват кардамша, гуфтам ки кане биё кунӣ як бор ҳамсӯҳбат шавем, чӣ кунем. Дар ман навистааст ако шумо нағз дуруст соз тинч шавад бардан ба қувват. ман гуфтам ту аввал мана ҳақорат кардӣ дар комментариҳо, бо дуромаду салом алейк кардоисти, чӣ хе фаҳмем. Мегӯяд накун каручи ҳамин гапу кӯро назан. ба ман гуфтам ки чӣ хе ман накунам бародар, чӣ хе ман ои таърихи худ гап назанам. таърихи Тоҷикистон танҳо Тоҷикистон нест. таърихи Тоҷикистон Хӯросон аст, Ориё ҳаст. таърихи Тоҷикистон хеле бузург аст, Коҳиёву Массагетиё дигарҳо ҳаст. ихе намешавад ки мо танҳо оиди марзҳои Тоҷикистони имрӯза гап занем. Эха вай мана аз ду тараф мезанад. Хай гуфтам ки ин қадар нашавад, хомӯширо интихоб кун. чӣ заҳратро ба ман мечакунӣ? хуб заҳрат ба худат бармегардад. хуб ба ҳар ҳол сипосгузор. хуб шумо гӯш кунед бародар, гӯш кунед инҷо дигар من اینقدر تاریخ نمیدونم، ولی اوی خوش نمیشیم. ندونی خاموش باش برادر، یک چه یاد گیر. فقط میدونم که ملتم توجیکه تمام. همین بس برادر، همین بس. همین چیز فرزنداتون گوید، انا اهل بیت گوید، زبانتون رو از یاد نبرید، باور کنید. اینم یک محافظت است، اینم یک قهرمانی است. بانم خدا زنده باشید برادر. منصور رحیمов منصور جان، سلام درود برادر. چشمو خوب می؟ درست می؟ علیکم سلام اکای شو سوز خوبی اکا رحمت شما امین هستی سورا همه تینجی اکو اطرافوی عینی میشه نه؟ اوه منم اصلا طرفوی نزدیکوی عینی شهر استرافشم میشم راستی بسیار وقت میشم فیسبوک شما تماشا دارم. اصلا میگم به شما اکو که این از ملت ما، این از تاجیکای ما حمایت میکنید. راستی در حقیقت امروز ها بیم میشود که ازبک‌ها تمام میگویم ملت ما رو، تاریخ ما رو دزدیده ایستادن که اگر بیدار نشویم با فوجیه هم انجام دادنش ممکن است. و اصلا میگم به شما که قدر مبارز هستید برای تاجیک‌ها. زنده باشه بچه شما در کجا اینجا در یکون پولیس های چیه در اونجا یکون؟ این برادر ای ترما گپ زدش چی؟ نه جای ترما نیست اونجا در یکون. خب به هر حال منصور جان رحمت کلان، سپاسگزارم، زنده و سربلند باشید، حمایتگری قصری استرافشان باشید برادر. اونجا هم خدا نخواست که برآمده یک چیز دیگه گویند که ما این رو بنیاد کردیم و این از آن ماست. سپاسگزارم. اکای الکسی خوجندی، شما خوب هستید؟ درست هستید؟ برو برچ خیلی زور می زنده باشید. بعد نه زنده باشید. بچه ها شما ناز می درست می بسیار خوب. همین من درباره автор проекта Худжанская крепость. Я хаджинский парень, уважаемый. Я ман забони руси гоям. اینجا همیشه من متریال کرده برآوردگی بودم. همین آدمای تاجیک دیدنش زاکود. در این همین ویدیو متریال بسیار özbek در اومده بسیار حقارت کردگی. تاجیکو خودشه. اکون گوش کنید تونده برادرها.
Ҳамин ман русӣ гуфтатиям, автораш ким? Автор этого проекта. Автором проекта «Худжанская крепость» является таджикский архитектор Мансур Эшонов. Работая над ним, он восхитился историей Ахмада Лохаруи 1580-1649. Персидский архитектор из Бадахшана, спроектировавший одно из самых знаменитых чудес, да, 7 чудес, в общем. Мавзолей, мечеть, Тадж-Махал. Бачо. Ин акун манамин архитектор Мансур Эшонов бо ёрдами ҳамин одам тоҷик Хуҷанда дворец даруни қалъа ҳастку, ҳамин двореци ҳамин одам бо ёрдами ҳамин одам устоҳо кор кардагӣ ҳаминҷа устоҳо аз Самарқанд буданд, аз Тоҷикистон буданд. аз ҳамин сабаб ман материал кардагӣ будам, нишон додам ютуба, бисёр ӯзбекҳо даромада ҳақорат карданд. ҳамин хел чуба ҳақорат карданд? чуба ки ман вай афтиша нишон додам ку вай ӯзбека эльёра нишон дода гуфтам ки мана ман гуфтам ина бенитон бачаҳо, ина бенитон, ин чӣ хел фиребка дост, найранка дост, бенитон накун. агар хоҳитон мана ютуба ябо бенитон, ман канала менависам инҷа, мебенитон, баъд аз он медароитон инҷа чӣ хел ҳамаш ҳақорат, дашном, ҳама чӣ. Ака бибинед аку Алекс, яъне шумо чизи ҳақиқатро гуфтед, не? Як оварда гуфтед, аммо дар зери коммент гуфтанд ки не ту дурӯғгӯ ҳастӣ ё ки чӣ? ҳамин хел ҳақорат, ҳама чиз ҳақорат. тазик, ман ба гӯш кунитон, тазик, лӯли, ман ҳозир ба шумо ҳаминам хонда метиҳам, ин чӣ навистагӣ инҳо ӯзбекҳо чӣ навистагӣ не дар кор нест, фаҳмидем бардар гапҳои бад бисёр зараги ҳастана. ҳамин чӣ ба лӯли мегӯянд? ман намефаҳмам. лӯли чӣ ба лӯли чӣ? акун инҳо ҳамин дар Самарқанд ҳастанд лӯлиҳо ки ман худам мегӯм, дар Самарқанд, Бухоро ҳастанд лӯлиҳо ки забони тоҷикӣ гап мезананд. аз ҳамин сабаб ин ӯзбекҳо гирифтану гуфтанд ки тоҷикҳо ҳамашон лӯли а Ҳиндустон омадагӣ. мефаҳмед? аз ҳамин сабаб акун мо лӯли не, мо халқи орионо ҳастем. орионо мо халқи ҳамин форсии шарқӣ ҳастем. аз ҳамин сабаб бачаҳо ҳамина аз ёд набароетон. барои чӣ? барои он ки шаҳри Хуҷанд як дақиқа истед. яҳудиёам форсӣ гап мезананд, тоҷикӣ гап мезананд. хуб чаро ваёяд намегӯянд ки лӯли? акун ҳамин солҳои ҷанги гражданӣ буд, яҳудиҳо аз шаҳр рафтанд, нестиянд. мефаҳмед? нестиянд, шаҳри Хуҷанданд. аз ҳамин сабаб буданд, ҳақиқатан буданд. дар ҳавлии ман ҳамин ҳамсояҳо бисёр буданд, ҳамин яҳудиҳо ҳамашон гирехтанд вақти ҷанганда. хуб не фаҳмом, яъне ки мегӯм ки охе агар ки ҳамон ҷугиҳо ки тоҷикӣ гап мезананд дига, хуб майли лӯлиам бошад, гап медонед акҷост акум. ҳамин мана агар ки лӯлӣ гӯянд, ман савол метиҳам ки чаро маро лӯлӣ мегӯяд? мегӯяд ки ту барое ки тоҷикӣ гап мезанӣ. хуб маълум мешавад амири Тимур ба кадом забон гап мезад? ба тоҷикӣ. тоҷикӣ. яъне маълум мешавад ки ҳамои лӯлиҳо ки ин қадар ту имрӯз таъна мекунӣ, ҳамон амири Тимурата, ҳамон Тимурлангата забони тоҷикӣ ёд дод. яъне фарҳанги тоҷикӣ аз фарҳанги ҳамон Тимуриланд, Тимуршайбонии дигар баландтар буд. яъне ҳамин турку муғуле ки ин сарзамин омад, бо логикаи мантиқӣ ва ё кати фикр кунем, аз лӯлиҳо забон омӯхтанд. яъне лӯлиҳо қадру қиматашон, фарҳангашон аз ҳамон муғулу турк баландтар буд. ҳамхел мешавад агар ки ихе фикр кунем ё ки чӣ?
логика, да, логика. Ҳамин хел мешавад. ана фаҳмидед барои ҳамин хуб аблағош бисёр ҳастанд албатта ки ҳамаши хеле нестанд леки ин ҳами аблағош ба ин ҳами ҷавоб додан дар кора яъне мантиқан ҷавоб додан дар кора ки сараш ба ҳамин схеми сараш ба ку ҳамин замыкание шаваду худаш роҳашо гум кунад фаҳмидед барое ки агар ки хуб гӯед ҳозир чи як дақиқа истед, як сония истед, гӯш кунед бародари худ. Ҳамин рӯз як бародари мо аз Самарқанд чӣ додан, материал додан шоҳакем. Дар ин ҷа як тоҷик духтар аз Бухоро чӣ кардааст? Ман ҳамин видеои ба шумо нишон доданам дар кор шоҳакем. Бисёр де, бисёр чӯ кадае? Мегӯяд мана ина бенитон ин форсо эрониё омадагӣ инҷива вайба навистагӣ купала да ҳамин мазорои ҳамин дворецҳои Бухорова форсӣ када навистагӣ, лекин нагуфтосиянд ки тоҷико будан инҷа. Мефаҳмед ми? Хатогӣ ким чихел, короче говоря, повернули его не туда. Ҳамин хел. Шумо диданатон дар кор ин видео. биё ҳақорат накунед бачо илтимос дар коммент ҳақорат накунед и ҳақорат накардаеста бинеда шумо ки ба ҳамин муне ки ин қадар ҳақорат мекунад хуб як коммент мекунад и як чиз карда натунед дигар чи аст бардоро ҳақорат накунед ҳамин монед ҳамин мисли паша боред додвой кардан гирад и ман худам мемонам ки навиштан гирад барое ки зарараш нарасад фаҳмидед ҳамин шумо бояд ки намоз мехонед ку ҳадя кардан бахшида мегӯед тамом ин ҳамин даста ки мебардорӣ яъне пас аз пишти даст и дунёро ман тарк карда ман бо худо ҳастам фаҳмидед ва шумо ҳамин ки одамое ки бесавод ҳастанд кати шумо гап мезананд шумо мисли ҳамин бояд фикр кунед яъне на паша на замбур на шайтон ба шумо зарараш намерасонад ин ҳамин монам ин ҳамин одам аст фаҳмидед хуб як тоҷик аст лекин худашро дигар миллат мегӯяд монед гӯш кунад барое ки ин гапи ҳақорат лоақал намекунад фаҳмидед хуб ба ҳар ҳол бибинед акои Алекс албатта ки хеле одамо ҳастанд ва шумо бояд ки баҳс ина ман масалан ман баҳс мебурам даъват мекунам ки биё як ҳамсӯҳбат шавем фаҳмидед то ки бифаҳмем бишнавем агар ки ман лӯлӣ гӯяд хуб майли ман лӯлӣ лекин биё ман ба ту бигӯям ки лӯлӣ тура чӣ ёд дод ҳамон лӯлӣ буд ки Абдурахмони Ҷомӣ Алишер Навоия маҷбур кард ки ба забони туркӣ хат нависад яъне ҳамон лӯлӣ яъне таълимгари якумин чиз чӣ мегӯям литература яъне шоири халқии турко Алишер Навоӣ таълимгараш ҳамон лӯлӣ буд яъне мешавад яъне аз яъне фарҳанги лӯлӣ баландтар буд ин ҳамин савола бути ку гум мекунанд худшан фаҳмидед мегӯяд ки блин как ему ответить что сказать чӣ гӯям вай лӯли аймара хубтар буд лекин ман имрӯз лӯлӣ гуфтестам ва фаҳмидед хуб ба ҳар ҳол лӯлиам одам аст шикри худо ҳама дар назди худо албатта ки ҷавоб медиҳем ака Алекс зинда бошед сарбаланд бошед акаҷон ташаккури зиёд хонавод бошед акай Макс чизе гуфтанӣ буд ку ҳамун гапоша давом кард акай Макс чизе гуфтанӣ будӣ ман рости ҳамун бародаре ки буд не тоҷики Афғонистон тоҷиктабор буд гуфтумро як ду савол тим ки биромад не хел дар ҳамин ҷо ҳаст ба фикрам дар ҳамин ҷо ҳаст чӣ ки даъваташ мекунем агар ки бошад саволта бигӯ ку як бор бифаҳмем чӣ савол буд ҳамун саволи мавзӯи ҳамин ӯзбакҳои Афғонистон як чанд саволш доштам ҳамун ки худ мо гап задем хая бур саволта битем мадам чи аст мадам шавқовар аст ку чӣ савол аст гап зан садо чие бародар нашод ҳамун лӯлӣ гуфтаншон нашод хуб барои як дақиқа кайшо слишком тар связан ҳамин вақте ки мисол ягон мо ин аз Тоҷикистон Россия мерем мирем ку ака ана ҳамун лӯлиё дар Ҳиндустон вақте ки Самарқанд
бухоро ки омадан уҷа аҳолиш тоҷикзабон буд барои ҳамун ҷада кору фаъолият карданашон тоҷикиро бояд ёд мегирифтанд. ҳана барои ҳамун тоҷикиро ёд гирифтан ҳамун хел забонашон забони худшонро фаромӯш кардан ва тоҷикӣ ранге ки яҳудиё ҳам ҳамунҷа яҳудиёи Самарқанд Бухоро ҳам ба тоҷикӣ гап мезананд. барои ҳамин мақсад шаҳри бегона ки рафтӣ бояд забонша ёд гирӣ, бояд фарҳангша ёд гирӣ барои уҷа кору фаъолият кардан. ҳам ба ҳамин хотирай ки лӯлиё ба тоҷикӣ гап мезананд. сабабаш ҳамиай. Не иша дуруст. баранге ки мисол мо Америка мерем ба уҷа ба тоҷикӣ гап зада намешавад ку мақсад тоҷикӣ гап зани фаъолият кунӣ. ин гаптон дуруст бародар. сабабаш дар ҳамиай. ин гаптон мисол дуруст. Россия мерем, Москвада кор мекунем, ба русӣ гап мезанем ку забони ҳамонро бояд ёд гирӣ ки ҳамун лӯлиё ҳам дуруст бародар. ин гапотон дуруст 100% дуруст бародар. ишам мо чанд бор гуфтем, аммо албатта ки на ба гӯши ҳама ин мерасад. хуб ба ҳар ҳол мо мерасонем иншоаллоҳ. зинда бошед бародар. ҳамин садотонро хубтар бале 100% ҳамиай. сабабаш ҳамиай да ва ёд бародар садои интернетет бовар ки бад аст. хубаш хубтар ки бад дуро бо суҳбат мекунем. майли бародар мардак борем бад аст. я мебиёяд я мешава я мешава. бахшиш хая ки мо ноҳият аз зиндагӣ мекунем. ин ҷои мо камтар хоб сипосгузорам бародари шариф. ман шуморо поён мекунам. ман як чӣ гуфтаниям. ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ёки бизнесменони ҷумҳурии тоҷикистон ёки ҳамин одамоне ки бетараф ҳастанд, илтимос аз шумо хоҳиш ҳамин суръати интернетро хуб кунед. ҳамин чиз мегӯянд ки вазорати Министерство связи. охи ба тоҷикӣ чӣ мешид? ака министерство связи вазорати алоқа мешавад. бед як ҳаракат кунем ба тоҷикӣ гап занем. илтимос кӯшиш кунем, заҳмат кашем. як вазорати алоқа илтимос дар ин рӯзе ки кулли дунё интернет кати истифода мебарад, кулли ҳамин илму дониш дар ҳамин интернет аст. илтимос ба ҳамин тоҷикистониё куллан пурра интернети хуб ва дурустро ташкил кунед. старлинка бирде дуруст сипосгузорам, аммо старлинк хеле гарон аст. лекин илтимос як интернети хуб кунед ки ҳар як ноҳияҳо ин ҳамин гуна бачҳое ки кӯшиш мекунанд дастрас бошанд аз ҳамин интернет. метонем, ман медонам ки мешавад дар тоҷикистон, аммо илтимос намешавад. имрӯз бе интернет одам зиндагиша тасвир карда наметавонад, барои ки ҳама чиз кору фаъолият аз интернет ҳаст. хоб ба ҳар як чӣ гӯям дар ин бора дар бораи интернет бародари хуб. кӯҳҳои мо баландтарин ҳазде дар Осиёи Миёна. ёбанд ҷоша ёбанд якта ҳамин монанд чӣ мегӯяд русӣ ба тоҷикию чӣ меша антенна монанд ҳамин хел антенна монанд мешавад нағз мешавад. худо хоҳад. зинда бошед. форс салом алейкум. хубен сӯзем бародар. меша раҳмат сӯзист саломати хуба аҳволакот назае баъд не зинда бошед. аз шумо раҳмат. видеота хеле дар фейсбук мебинем, дар ҳама ҷо комментария мекунам, мебинӣ намебинӣ, аҳволпурсӣ мекунам. та сӯзити инҷи саломатият хуба. баъд не бародар, ман як бовар кунед комментоя мехонам, ҳатто ҷавобам метам дар ҳамун чизом, аммо бовар кунед ин қадар менависанд як нафар ҳамин салом. хуб ман чӣ гӯям? салом гӯям будум чӣ хеле ака бу ҳамин қатора ха хубам яъне як хело аз ба ҷое ки мактуба пурра нависанд ки бародар масалан ман инам хеле одам ҳастам, инам хеле савол аст, имконият бошад ҷавоб те ана мехонем бародар, мехонем ва як ҷавоба метем бародар. ман аҳволпурсӣ мекунам, просто миннатдорӣ мекунам барои видео. зинда бошед бародар. беҳтарин саломат боше. миннатдор. чунин ранги ҳамин шумо бори ҷавонои фаъол бояд бисёр шаванд. насли навраса бояд хотиррасон кунанд, бояд моро фаҳмонанд ки бояд фаромӯш нашавад, бояд ин масалан историяи бузурги мо.
البته بچه من امروز گفتم که توجیک مثلا یه بردار آدم اویدی داغستانی و چچنی گفتم با من در اونجا قید کردم که آدم تاریخ خود رو نمیدونن یکی نمیدونن که در پیش دیوان چگونه آدمو بودن البته که سرخم کرده میگردد اما توجیکی که میگدوند که در پیشتی او ابن سینا همه روز من گفتم که مثلا یک مثال بدم اون توجیکایی که یخیلو میگه ای من داغستانی داغستانیست من گفتم که اگر که تو یک بار همون داغستانی هم مثلا نماز جمعه میری میگی که گوش که داغستانی تو امروز چند کتابی توجیکی خوندی باور که شوک میشوه تو چه говоришь какой таджики какие книги таджики میگه ты میگی که گوش که ты сегодня имам аль-Бухари читал میگه ты сегодня имам китаб муслима читал Тирмизи читал ты уже 3 таджика книги прочитал шок میشود فهمیدید بعد توجیک با افتخار میگوید که او ما توجیکی بزرگانی من هستن نیمی دنیا امروز در مذهب امام ابو حنیفه هست که بزرگی توجیکی ما هست این تنها در اسلام گفته است ما دیگر ماتماتیک الگبر چیز مدیسین همه سواد ده همه علمش همه سواد ده همه علمش اینم افتخار است لیکن اینا چون اینم بزرگای وایو همین مثلا بزرگاشون کلانشون این چیزای نغز میدونن خودشون اما 100% میدونن نکی این چی این سرکشی میکنن فهمید سرکشی یعنی که یک نموده که будто ما هیچکه نمیشناختگی برای میکنن فهمیدی اتک وایو ایستینی خودشون 100% میدونن 1000% میدونن برای همین ما باید نجاونه حرکت کنیم که همین استوریا باید نابود نشوه این استوریا باید فراموش نشوه فهمیدی ما تشویق با چچنس تشویق با داغستانس تشویق با بگیم که وای ترک نشویم یا تاشا میپرسه من توجیکا پرسیدگیم توجیکا پرسید که در اروپا پرسیدگیم شه من میشناسم ما فهمیدم که رفتم قطعش روسی گپ زدم یه ما خدم اروپا در کار فعالیت پرسیدم شه من میدونم که وای توجیکا میگم که قطعی سلام علیک کردم میگم چی ملتی سلیما گفته است با روسی گفته است که ما ترکم نه که در آسیا بیشتر گشتگیم تو است ما روسی را میدونم ترکم گفته است ما کو هم خیلی باور که دیگه هم خیلی زمین نکفید کو درون باور میکنی همون وقت برادر خود تا میدوری زمین این طرف میمونی نمی روی روز میگی برادر میگی تو چخیلی آدم هستی شرم نمیدوری تو چخیلی ترک شدی خب به هر حال بینه ده روسو یک چیزی خوب میگن روسو میگن که свято место пусто не бывает جوی خوب جوی تلویی خالی نمیشود یعنی گپ در کجاست که این قدر بزرگانی ما خودی توجیک ها دعوا نمیکنیم البته که دیگر رو دعوا میکنن البته که دیگر رو میگیرن پس از همین سبب میشود که امروز هست ما میبرویم مثلا ویدیو نهار میکنیم که این همین توجیک بود این همین از ما بود این همین از ما بود بعد آنها میخوره یه جوشون میگن که ای از خودش از من گفته اصلی خی نکنید که پگو ما به چیز میونیم برای که آنها به چیز هستن بعد پریکول کردم با قطیش توجیکی گذارم پریکول کردم بعد گفت که اکارو سیگا برای همین میگم که همین مثلا ما میده همه جو چی نداریم ده تیپا مثلا همین عبرو نداریم خیلی میکنیم همینجا بسیار کنستیان خولیگانی کرده استیان برای همین چی ما ترک میگم وایو قطعی ایو در کدوم دولت هستید قطعی ما تمام اروپا دا اینو که بوده که وای ناتو ترکیه قطعی اینو ناتو اکو اینو کشای واژه کرد گفتم بلا ای با نمیدونی لوبوی هوای کتی که ما یک کلمه گپ میزنم ما چند تاکسیش دما بسیاری باید خیلی در لیتوا شدم تاکسیست دخترک مدیسینا میخونه ده مدیک خونده تا باید خیلی قطعش هم خیلی گپ زدم کجالا پجالا ما هم روسیه و هم خیلی روسیه ما اگر زستاید کنم خدمه همی انسان اگر خواه انسان خوچه اگر زستاید کنم لوبوی لحظه یاد میگیره نکی من نمیخوام همی لحظه یاد گیرم لوبوی لحظه من میفهمم ترکیه میفهمم
مثلا نما در اینجا گشتگیم انگلیسیش هم میفهمم گپ میزنن، نمیسیش هم میفهمم گپ میزنن، لیتوسیش هم گپ میزنم. اینا بچه‌ای که هستن شویدن گپ میزنن من میفهمم. نه که ما گپ نمیزنم خودم. لوبوی نمی قطعی اروسو کار کردستم من مثلا قطعی همی وایو دا همی اوکراینسو قطعی بیسو اوکراینسو ما قطعی همینو کار کردستم وایو گپ میزنم. مثلا ما میان همون گپ میزنم که ما اروسیا کاربتا ما вообще نمیدونم وایو خیلی لوز خچو قطعی گپ میزنن همی اروسی را مرام هم خی مثلا شکسته تیت پیت کدا گپ میزنم. با میگن که تو گپ زدن نمیتونی، میگم ما چوا گپ زنم، ما چوا باید ایرا 100% یاد گیرم. این لازم نیست. ما طرف فهمونده تو نیستم، ما طرف فهمونده استم. بس این ماده достаточно. من باید لوز خود باید فراموش نکنم. بعد دخترک سر قصه میگذاریم. دخترک تاکسیست که صحبت کردیم. بعد گفت که تا کجایی؟ گفتم که از تاجیکستان. میدونی تاجیکستان؟ گفتم گفت که نه. گفتم تاجیک هم میدونی؟ گفت نه. گفتم تو کجا میخونی؟ بعد گفت تا بدرک تا که رفتم گفتم من مدیسین میخونم. میسوسو گفت خیلی تاکسی میزنم با دویم چی. بعد گفتم من هم مدیسین که تو میخونی تو میدونی که 16 تل هم مدیسینتون تاجیکه. گفت چخه؟ گفتم من خیلی ابن سینا رفت میدونی؟ گفتم بعد گوگل زدم دا گوگل زدم در اومدم با لوز همی توصیح خچون. بعد هم زدم دروردم گفتم که اینا بخون. انخه شوک دا غالطید. بهترین گفت برادر چه بعد شما نمیشناسم که مثلا مورا گفت مورا سپیتسایل نکدگیان ایتا سپیتسایل نکدگیان مورا مثلا انخه سپیتسایل نکدگیان که مورا نشناسن. تو است میدون так بهتر любой чтона гуфтам учениётон якам гуфтам создатели ами مثلا химия создатели физика создатели ами геометриятон ҳама чтон гуфтам ай тоҷик саршидаги мо бировардагиам ами чизра буквара гуфтам создателеш ами сифра гуфтам создателеш тоҷик ай мо создават кардагием доказатиш карди. ба ҳар ҳол иҷа бачаро фуровардам боз боло мекунам. ба ҳар ҳол як видеонавор када гуфтан дар кора ки ӯ тоҷикое ки аз тоҷикистон албатта ки ҳастанд ин қадар дигар миллатҳорам чиз интихоб мекунанд. хоб ба ҳар ҳол ҳамин худатона ло ақал гӯед ки ман паншерӣ ҳастам бигӯед. фаҳмидед? Афарин. ҳамин ҳамун доғистона нагӯед, ҳамун дигар миллатҳои илтимос нагӯед. гӯед ки ман тоҷики ман паншерӣ ҳастам ё ки ман намедонам ягон дигар кулобӣ ҳастам ё ки хуҷанде ҳастам ё ки балхӣ ё ки бадахшанец гӯед ло ақал ё ки памирец гӯед. ба худо ки ин қадар нашед. хуб ҳамин ин қадар шавад нашавад. хуб ҳамун бадахшонам аз они мост онҳо беҳтар ҳастанд нисбат ба ҳамон доғу моғу бо дигарош. ҳамин мы эти паншерцы бигем. Кто такие паншерцы? Это те, кто выиграл Советский Союз. Это Ахмадшах Масуд, который разгромил Советский Союз. Фамилия? И я дагестанец, лезгин. Чи? Эвача туф кадаге дару таму Дагестони як ҳаёт ба дар кор нести. Мери ам кумша лезда мегардиш. Шарм доред. Падар модарро аҳамият тед. Як бор падар модарро хи ҳамин бояд бугӯянд хи нахуб падар модар ба фарзандаш ҳамин чиа нафаҳмонад нагӯяд. Брат, ози худи табина масалан кума мегум кума хидмат бастойт куним любой лавса ки худо ба шукр узбекиш қирғизиш хуб инами чӣ кати ва туркиш кати на литовсиш кати англискачи ҳам гап мезанам ма. Не ки ма ҳамин чиза худам желания худам дар худам ҳам хе пост мондагим ки ма гап намезанам дигар лавз кати. Тоҷик ҳам бини тоҷикия акцент кати гап мезанам. Это что такое вообще? خب زنده باشید برادر. برادر گرامی تشکر زیاد. فارس زنده و سربلند باشید. این سخنات دوام تید. این کار فعالیتون دوام تید. اینجا یک برادر در اومده است. فارسی کتی درست گپ خوندن نمیتونم. چی است کی است یک صدا سلام عرض ادب. سلام شرینار. سلام شرینار. خوبی صحت سلامتی سلام عرض برادر. ادب بزرگوارا. درود با تاجیک های عزیزی بزرگوار. فخر دارم با تاجیک ها. میگه فخر دارم از زمین تا آسمانم تاجیکم. روح من شاهنامه و جسم جانم تاجیکم. آفرین. تاجیکم. آفرین.
بزرگوارا اومدم یک درودی خاص به شما عرض کنم. یک درودی خواستم به امام علی رحمان رهبر تاجیکان جهان. آفرین. سلامت باشین، زنده و سربلند باشین. سلام علیکم. بزرگوار میبخشید یک سوال دارم. یک سوال دارم. ها زیاد دقیقه برادر اگه عیبم شود برادر میبخشید خودتون از کجا خراسان هستید و چند سال عمر دارید برادر؟ من ببخشی از خراسان، از بدخشان خراسان هستم، از دروازم. من 55 سال سندم در آلمانم، در شهر فرانکفورت. بهترین ببخشید در شهر ماینز آلمان. ماینز. بهترین برادر حالم جوانی و کاش که این همین مردمی ما ببینید همین یک خیلی میبروین در تاجیکستان چی میگن؟ ایمو پیر شدیم، ایمو وای شدیم، ایمو ای شدیم. ای برادر جوانی تو قبر است. جوانی همین خونت که میجوشه مثل همین برادر خونش جوشیده است. تاجیکم میگوید خونش جوشیده است. فهمید همین تنش دلش گوب زده است. صدوشا بالا میکنه. این از جوانی مورا یک کار کدگیان دا یوش باشی ای ولی گودکیم بعدن که سال رفت ایمو پیر شدیم ای چیل اوس میشوه فقط ریسک پیری را با کلا میگیره. ای چیل پویم باشه میگه ای ولی ما گودکیم. توبه سپاسگزارم برادر گرامی. زنده و سربلند باشید. ما هم تاجیکیم برادر. زنده و سربلند شد. یک ویدیو نوارا میمونم که یک تاجیک میگوید که من حتی در قبرستانم که میمیرم فرزندانم میگم که در بالام همون نام تاجیک رو گذارید. فهمیدید؟ این هم یک جسارتی، این هم یک قهرمانی است، این هم یک فرهنگ است. فهمیدید؟ اینجا یک نگاهی سیاه نگاهی صحیح میگه چی صحبت کردنیم. سلام و درود. نگاهی صحیح خوب هستید؟ درست هستید؟ چی جنگ و دعوا، چی گپ و خبر؟ هیچی جنگ خبر نیست سوزی تنجین برادر. بعد نه برادر، بعد نه خوناباد باشید. همه اخیران ویدیویی که کردین کو برادر یک ازبک با فکرم بلاگری ازبک همون چیز نویسگی بود همون رو خوندین پریوود کردین همون رو میشه و حوزیه بور دیگه بخونین. ازبک برادر من اگر که در چیز باشد ازبک изображение добавить выбрать اگر که бошад дар саҳифам кор кардагӣ набошам ҳамин бошад. боз бея дақа бардор ячқи кишум тамошо кунам. хоб ман мехонам шаво چی باشه؟ چی صحیفه؟ نه ای ترتی من اینجا یک چیزا ما میمونم ایرم خب بیو بمونم یا بور بو ایرم میخونم که چو شید این اوید دیگه موضوع ما ایرم میخونم حوض میخونم من یک من بسیار همین موضوع های میگویم راست دیگه بیا خیلوش میگم نگم که بو میگن که ای تپ پدنالت میگی تو همین دیگه موضوع نداری و خی همین خونده میشینی بار این قدر موضوع هستن که ایرما دک جمودم خلاصا بازا بخونم بتیم تایو که چی همو چیزی که همون نویستگی همو رو هم میخونده اوزو ببرده مالا بیو مجبور کدیما که چی دروم اجو درومو Евтумша. В сердце Таджикистана, в древнем Худжанде, появилась новая жемчужина – крепость, возведенная узбекскими архитекторами и мастерами. Этот величественный проект – искренний жест дружбы между Таджикистаном и Узбекистаном. Тамам. Хоп. Хами нисбати хами видео нисбати хами сухано шумо видео карден я дақиқа мера хаб кунем. Бале. нисбати хами сухано шумо видео карден бародар ростига ба мо видео тондама чиха бигум зид бидам дар кор набудам видео. Хоп. Чи ба зидди
چی با من باید در کور برای که این دادا چی مقصد همه چیزی که ساخت خودم تاجیکم فهمیدی همه چیزی که همه قلعه که ساختگیان مقصد ای برای دوستی و هم مقصد خش و تباری و دوستی و همه رفت آمدی همدلی و دوستی و مقصد رفت آمدی خلق ازبک قطعی تاجیک محکم کنیش بود اوجا یگان چیزی ننویسته وای که مقصد مردمی تاجیک پس زدنش مقصد باشه یا مقصد تاریخ خچ بالای تاریخ ما مقصد حکمران کردنش باشه اوجا فقط نویستگیه که در همین تاجیکستان یک چیز ساختن که یک قلعه ساختن که در اوجا مقصد همین دوستی بین تاجیکستان و ازبکستان مقصد نشانه دوستی بین تاجیکا و ازبک‌ها تمام نه دقیقا خودت بردار مسلمان هستی الحمدلله تهمت کردن دروغ گفتن در اسلام حرام است دشمن خدا از دروغ نه دشمن خدا نه حرامه خب دروغ دشمن خداست بردار شیطان نه است برای که نه حرامه خب مالی حرامه در مرکز تاجیکستان در خوجند بوستانی در مرکز نگفتگی اوجا خب центре написано. ببین اکا الکس التیموس بلین یا سرت گفتگی در قلبی تاجیکستان گفتگی مرکز دیگه چیزه قلب دیگه چیزه خب مالی شما با چی گذاشته استید با ترمینولوژی گذاشته استید ببینید برادر همین сердце Таджикистана قلبی تاجیکستان میگن сердце Таджикистана не Худжан сердце Таджикистана это Душанбе برادر فهمیدید خلاصه به هر حال در دل تاجیکستان в древнем Худжанте در شهر بوستانی خوجанд یک жемчужинаи нав خلاصه не гавҳари нав пайдо шуд қалъае ки бунёдгузораш сохтораш аз ҷониби архитектурҳои меъморсозони узбакон бунёд шуд بعد چی فهمیدی؟ اوزی صدای خطاه نه ایمان سای بلوای خب ببین در حالی که این دروغ است او را تاجیکو ساختگی هستند خب خیلی نگاه که برادر بگذار تاجیک نه وای ساختنی کی ساختنی وای مهم نیست بگذار تاجیک باشه وای ازبک باشه ساختگیش گلاونی او نیست گلاونی سیلی او همو خبرنگار ایه که مقصد همو جدا دوستی بین تاجیک و ازبک مقصد همین رفت آمد و دوستی بین تاجیک و ازبک مقصد به کار برده میشه و مقصدی وای دوستی و یکدلی و همدردی توقت که برادر تو کی هستی و تو چی هستی که مقصدی او رو تو از نام او گپ میزنی تو او رو یگان سوال دوستش هستی که گفتی مقصد تو چیست ما چیزی که مقصدش در همین سخناش همین سخناش در معلومه کانتکست شو بخون همون کانتکستی همون در معلومه او подожди دروغ گفته استا چی تو او را با طرفداری کرده استی او را تاجیکا ساختگی ان طرفداری که اکا یک بار صبر کن نگاه کن یگان آدمی عاقل دانای خواندگی تاریخ نگارای تا حتی خودشون میدونن که ادبیات فارس و تاجیک زیاده ای 600 سال 700 سال پیش ای اونه که ازبک‌ها مقصد دولت پیدا کردن و ادبیات نیوگانشان پیدا شد و پیشرفت ادبیاتی علمی کردن پیش ای او ادبیات فارس و تاجیک پیدا شدگی بود مقصد پیشرفتی ایره همه میدونن یگان وقت در یک همه همونو خچون ما همه علموش قد گپ زدیم همو خچون میدونن که پروستا هسته متعصبایش هسته که با کلا نمیگیرن متعصب قومی آدمی هسته که با کلا نمیگیره نمیگه که با کلا نمیگیری حقیقت رو این چیست این درویگیست یا که نه و یا او کسی که او متعصب قومی کسی با کلا نمیگیره که ما باید مقصد یک کس دو کس میگه که به خاطر یک تا دو تا کیک شده پوستین علاو سر نته مقصد ما نمیتونیم به خاطر یک تا دو تا متعصب قومی که در بین او ازبک‌ها هسته ما تمامی همون مردم ازبک سیاه کنیم خب کی تمامی مردم همون ازبک سیاه کرد من نگفتیستم اکا من نگفتیستم خودت کردیسی من گفتیستم مقصد
мо бояд бифаҳмем ки кадоми вай чӣ ақида дора чӣ ненидора. ту тоқат аксарияти дуруст я минут я дақиқа бародар я дақиқа баса илтимос я дақиқа бугу гӯш ки ҳозир худат ин суҳбатҳоро гуфтаисти бародар нисбати ҳами агар ҳами инсон хаб кунад мо шумо хаб кунем 100 сола 200 солао пас насли наврасда ва ё мехезанд мегӯянд ки тоҷико баъди моанд. тамира бовар мекунед ҳами гап? бародар нигоҳ ки сари раҳи ҳар як чиза гирифтан ба гап задан намешавад. ба тариқаи илм не гӯш ки киҷон ба тариқаи илмомӯзӣ мешавад. мо бояд таълими тарбияи насли навраса хуб кунем. насли навраса мо бояд таълими тарбия насли наврас ҳамин чизоро нарасонӣ чӣ хети тарбия мекунем насли навраса? ҳамин таърих дар насли наврас нарасонӣ ҳам хеле наги ина худат барои гуфтаисти ки хаб кун нагӯ ҳамин гапа хаб кунам нагӯванд чӣ мерасонанд ё дар историяшон ҳамин чиза қайд кардан ин аввайо ҳамин дар историяшон чизе ки баён мехостанд ҳамин чиза қайд мекунанд. я дақиқа бе иҷа ҳамин домуллои абдуллоҳ боша мебахшида ин ҳамин домулло боша ё ки не ака абдуллоҳ не домулло нест ба фикрам не афсӯс ки намоя мард аста хеле дӯсташ медорам. хоб ба ҳар ҳол бародари нигоҳ бибинед да кай ки ҳақиқат ҳаст ҳақиқата бояд бугӯӣ. ура узбак сохтагӣ нест, ура тоҷик сохт. ту имрӯз ҳақ ҳуқуқе надорӣ ки иҷа дуромада гӯӣ ки не ту и корат хато аст мо дӯстӣ кунем. мо дӯстӣ кардем хубӣ кардем ки имрӯз ту буромада як бор самарқанди бухоро ки тамаддуни тоҷикон аст як бор бугӯ сангшапакат мекунанд иғвогарат ким чизо бадномат мекунанд. аммо ман ки аз ҳувияти худ ва аз замини худ ва аз хуҷанди бостонии худ ки зиёда аз 2500 сол и қаср зиндагия дида аст, имрӯз омада узбакон мегӯянд ки мо сохтем мо бунёдаш кардем дар ҳоле ки ин номи тоҷик аст, номи падари ман аст. ту мебурӣ мегӯӣ ки не и гапа нагӯ. ту чӣ гуфтасти? ту чӣ ҳувият дорӣ? ту чӣ инсон ҳастӣ ва ту чӣ мусалмон ҳастӣ? мусалмон бояд ҳақиқатро гӯяд. ту чӣ бар рӯи ҳақиқатро мегирӣ? ман чӣ хел насли навраса бигирам кай ки ту борену давом медорен не и дуруст нест и дуруст нест. дуруст нест ки бародар дуруст нест ки бародар дуруст чихе ман шахсан кати ҳамун устоҳон ҳамсӯҳбат шидам буромада гуфтанд ки мо сохтем мо тоҷикон сохтем. устоҳои ҳамуҷа буромадан касе ки нақша лоиҳа кард буромадан гуфтанд ки мо кардем. аз узбекистон омадан як дусе дара сохтанд тамом гуфтанд. фаҳмидед бародар? ба ҳар ҳол и кай ки ту ягон блогери ман блогер нестам лекин саҳифаи иҷтимоира шояд ман аз ту беҳтар донам барое ки 2 сол ман дар нами видеонаворҳо мекунам ин ами мубориза мебарам. 2 сол аст ки ман мебинам чӣ гуна гапи хабарҳо аст. хуб биби ту инами ман дар ҷа наврӯз амода ман ҳозир бузургтар кунам биби. Тюркский народ отмечает Навруз, древнейший праздник весны и весеннего равновесия. Яъне мегӯяд ки мардуми и ТРТ на русском як саҳифае ки танҳо оиди мардуми турк мегӯяд, дар ҳоле ки Навруз и тамаддуни тоҷику форс аст. Мардуми турк дар ягон ҷо қайд намекунад ки и иди порсон ҳаст. чӣ ман хоб майлиш гуфтан гирам насли наврасе ки дар дигар давлатҳо бузург мешавад, дар тоҷикистон бузург мешавад, ҳамин рӯй аз ҳамин чизо таълим гирад. аз ҳамин чизо таълим гирад. пагоҳ болои ман буромада гӯяд ки не ту дурӯғгӯ ҳастӣ, и таърихи мо нест, и таърихи оё аст. ҳамин нагӯяд. ман тоқи тоҷикиро мепӯшам, насли навраси имрӯза ки аз тоҷикистон мебурад мегӯяд ки не и аз они мо нест. ту ҳамира мехоҳӣ ки адам як бор рӯта нишонта илтимос ҳамун тоқи тоҷикита пӯшида як бор тоқи чӯстия ки аз суғдӣ ҳаст аз ман аст, ман мегӯм и аз они ман аст. ту имрӯз нигоҳ мебурӣ мегӯ ки не и гапоя нагӯ мо бародарем мо чием. Бародар мора бародар гуфтанд, мора мусалмон гуфтанд, мора аз байн бурданд. имрӯз мо 93% дар тоҷикистонем. кани мусалмонӣ кади одамгарӣ. хоб заминҳои моро гирифтанд, таърихи моро ҷо мегиранд.
чӣ ибни сино аз они узбак аст гуфта ман хомӯш бошам ҳаминатр дар назар дорӣ ман намефаҳмам чимо чӣ гуна ҳуввияти худро ҳимоя мекунед бародар ва дигаронро намемонед ки аз ҳуввияти худ ҳимоя кунанд ман намефаҳмам рӯи рост ту гуфтасте ки тоҷике ки ин қалъара бунёд кард тоҷике ки ҳазорсоло сол ин ҷора ҳатто спитамене ки бар шикаст дод искандари мақдунӣ ҳатто ҳамун тимурмалике ки якум бор шикаст дод ба ҳамун муғулое ки аз хуҷанд буд меги ки не нагӯ дар ҳоле ки имрӯз дар ҳамун ӯзбакистонам тимурмалика турк мегӯянд ман ки ҳимоя накунам ту ки ҳимоя накунӣ ки ҳимоя мекунад ки садоша баланд мекунад э одам Тимур-Малика турк намеган Тимурланга турк мумкин ман гап занам ла ҳавла ва ла қуввата иллаҳи биллаҳ ба номи Аллоҳ ба номи Аллоҳ Тимур-Малика турк меган бародар дар киҷо ку далелет ку Тимур-Малика уно умуман намешносанд ис бародари хуб ман аз хуҷанд ҳастам мефаҳмӣ бача ту аз куҷо ҳастӣ аз кадом фарқаш не аз куҷо ҳаст хоб не майла шу барои чӣ ту тӯҳмат мекунозӣ кира tuhmat ту тӯҳмат кардашӣ барои чӣ ин ӯзбекое чуме ан мон ин гапа нагӯ мегӯӣ барои чӣ ин гапа алекс аввал номи тоҷикӣ бимон ба гап зан ту хаб ки ма қатъи гап дорам ту тоҷик нести майли охи мон ма қатъи одам гап занам хаб киядаха майли ака алекс ташаккур биё тоҷик нести нагзарем акам нигоҳ ка акам гӯшдорӣ ман нисбати мардами форс нисбати мардами тоҷик ягон бадбинӣ надорам то ҳатто таърихи тоҷико сар карда аз замони салмони форс абу ҳанифа тирмизӣ абу довуд тамоми ино ҳамаш тоҷик буданд мақсад чия ка ман мақсад худата чӣ гуфтанем ҳамун видеое ки карди ноҷо буда кам ягон одаме ки мақсад камтар илм дора соҳиби диплома соҳиби касбай ҳамуро як пешишта бимон ҳамун видеоро контексти ҳамун суханоро баъд як бор бихон контексти ҳамун сухано мақсадаш дига чиза ҳар як чизе ки гуфта мешавад ки ҷон акам гӯш кун ҳар як чизе ки гуфта мешавад мақсади ҳамун сухан ай ҳамун контексташ фаҳмида мешавад мақсад ҳамун контексти ҳамун барои рафтуомаду дӯстию бародарии тоҷикистону ӯзбекистон ай ҳамун қалъарам барои ҳамун рафтуомади байни кишваро дӯстии байни кишваро кардагия бародар гӯш кун мада 1000 соли хеле рафтуомад дар кор нест ки як дӯсти ман мара фиреб метавад не ман тра дига намемонам бародар сармагаранг мекунӣ бародар ин ҳамиҷа ман 100% дорум биби ин фикр яхдатай ин ҳамиҷа ҳозир 1 2 3 4 5 6 касем ина гӯш кун инаҷа даст мебардорем ки дар тарафи ма аст ки дар тарафи ту аст фаҳмидӣ ту мегӣ ки хуб бигириш дуруст нест агар ки ин ҳамиҷа 4 тоҷик бигӯяд ки ҳо бигириш ман мегиримаш ман ин гуна дига видеонавор намекунам ман яҷа ҳамара интихобот карда даъват намекунам ман боз мегӯм ина ман фейсбукда ман хондум ман дидам одамо чӣ фикр доранд иҷа ту контексти ӯра намедонӣ мишари рашид буромада гуфт ки дарвозаи ҷаҳаннамро ба эрониён мекушом ними дунё ҳамин касе ки мусалмонон ҳама ҳамеро тамошо карданд гуфтанд ки отписатсия карданд тоҷико имрӯз буромаданд ту контексти гапи ӯро нафаҳмидӣ бародар рӯйрост гуфтеста ки ин қалъара узбак сохтагиай чӣ контекст бо туда дар корай чӣ ҳами худата медаронӣ як чи ӯра тарафдорӣ мекунӣ чӣ дар кор аст ман таҳлилгар ҳастӣ рафта дили вара кушодӣ дидӣ мо чи аки ҳар як гапое ки оиҳо мезананд мо рафта он не это имел в виду ту ҳимоятгари ӯ ҳастӣ ман намефаҳмам шумо акай қобилҷон инаме худата ман умуман намедонам ки ҳастӣ чи ҳастӣ аз куҷо ҳастӣ як бор худат фикри ҳамеро бигӯ оё ҳамин дуруст аст ё ки ман иштибоҳ кардастам қобилҷон ҳастӣ медурӯи нохи садотуна намеги ман намедонам чиро медурӯи шумо я обиженный не обиженный это не ваше собачье дело идите своей дорогой реалист узбек иди своей дорогой миллатчи нестам бара гумшан тамошо нака ҳамира
ман тоҷик ҳастам, ман миллати худро дӯст медорам. Ту ки узбак ҳастӣ, ту як муғул ҳастӣ, фаҳмидӣ? Аз қабилаҳои дашти қипчоқ омадагӣ. Ин таърихи воқеият ҳаст. Ба ту маъқул набошад, бира гум ша. Ин таърих ҳаст. Нравится, не нравится, терпи, моя красавица. Вот так. Всё, ака. Салом алейкум, бародар. Сози хубӣ? Зинда бошед, зинда бошед. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. ами рута нишон метӣ, нигоҳи сиёҳ ина навиштаисти рута нишон тӣ, ман ба номи худо биё як ба як ман ҳамаро мефурӯрам, як ба як гап мезанам. Аммо ту рута нишон наметӣ ки ман ҳамиро бигирам, як эфир да бимонам, яъне берин да бимонам ки нами тоҷик нами хеле фикр дора, ман нами хеле фикр дорам. Ки тарафдори ман аст, ки тарафдори ӯ аст. Салом алейкум, бародар. Гӯш кардаси мана? Мешунавӣ мана? Мешнавем, гап занед, бале. мегӯм мана шунидаси бародар? Шинавидестем, о бародарҳо, ин микрофони шумо бад аст, хуб нест. мана шунидасти худуд? Биё ака, гарангиму кади, ҳо, як бори дига мегӯм. ака, микрофони худат вайрона, микрофонта соска, ака, баъд гап мезанем. Хоб акаҷон, илтимос 3-4 бор гуфтум туна. Ин аҷа кияи бачаи нав дуромад? NSK Sisk. Салом алейкум бародар. Хубе, дурустед? Иям буромад. Хуб, иҷа десета дига панширӣ. ҳозир инаи паншириам мепурсем чӣ фикр дора? Салом, дуруд панширӣ. Хубен, сиҳат саломатен? Салом алейкум, хуб ҳастӣ, бахайр ҷонаҷон? Зинда бошед, бад не бародар. Ҳамин ту ба фикрам суханои моро гӯш кардӣ. Чӣ фикри ақида дорӣ? Ман туро намешиносам умуман. Валла ман дохили лайв тоза ворид шудам, вале адами шуморо. хуб, бо иҷозат бародар, як дақиқа имконият бошад. Али Теҷаки Ғарм. Салом алейкум бародар. Умедворам хубу сиҳат саломат ҳастед. ва алейкум салом акаҷон, сози хубӣ? бад не. ҳамин худат бародар, ман туро намешиносам. Боз мегӯм, суханои охирин як 5-10 дақиқаи моро гӯш кардӣ? Не акаҷон, ман рости худо нав даромадам. Видеои худо бисёр тамошо мекунам. Хуб, як дақиқа бародар. инами бародар нигоҳ мегӯяд ки видеонаворе ки ман кардам оиди қалъаи Хуҷанде ки дар он ҷо тоҷикон бунёд кардагӣ ҳастанд. Бародар нигоҳ мегӯяд ки ту хато кардӣ, бояд ки ин гапа намегуфтӣ. Ҳамон узбако карданд, майли мон шунанд, бугу мон ҳамин номи худшонро нависанд. Ин як чизи дасти дӯстӣ ҳаст ва мо бояд инра гап назанем. Як бори дига ман нигоҳа садоша мекушам, гап зана, тура фаҳмона. Баъд ту ҳамчун як судя, як одаме ки чиза намедонад ё ки медонад, як муқоиса ки оё мо дуруст кардам ё ки не. Агар ки видеонавори маро тамошо кардагӣ бошӣ оиди қалъаи Хуҷанд. Нигоҳ, илтимос як бор дига бугӯ, ман чӣ хато кардам, як бор дига бугӯ бародар. Нигоҳ, микрофонта гирон кӯ, илтимос. ами киҷон назан микрофона, ма ами хомӯш бес бугӯ, ман хомӯш местам, ман хеле одам нестам ки. хуб, ина як бор дига бугӯ бародар, илтимос барои ҳамин Али, ман чӣ хато кардам, як бор дига бугӯ. мақсад нигоҳ кунам бародар. ами Али, салом алейкум. ва алейкум салом ака. худат хондагӣ ягон ҷо ака? хай бародар, мо мактаб миёна хондем, аммо барои худмон мефаҳмем, барои худмон, барои чӣ хел ватан дӯст доштан, чӣ хел ватани худ пиштибонӣ кардан. Имена ҳамин бародар. Саволате бародар, ҳамин бародар ама ака Али, не, ака Али, ин гапа дигар ҷо набаро, ман боз шуморо мебахшам, мебандам, бубахшед. Бибинед, ака Али, гӯш кун. Як бор дига мехонам. В сердце Таджикистана, в древнем Худжанте появилась новая жемчужина. Крепость, возведенная узбекскими архитекторами. Здесь даже не говорится, что таджикские. Тем не менее, архитекторами и мастерами. Этот величественный проект — искренняя жесть дружбы между Таджикистаном и Узбекистаном. Фаҳмидед? Ин нигоҳе ки бародар аст, мегӯяд ки
ӯ дигар назар дошт. Ӯ дигар чӣ дошт. Хуб, як бор бугӯ бародар, чӣ ба ман хато кардам ва чӣ ба бояд видеонавор намекардам? Нигоҳ як борга илтимос кӯтоҳ карда бугӯ. ҳами ҳар як сухане ки ҳами касе ки грамматика хондагиай акам, ма хатат пас намезанам. Агар хатат грамматикаи забони арабӣ ё тоҷикӣ ё русӣ ки хондагӣ мешидӣ, мефаҳмидӣ ай грамматика ки ҳар як сухане ки гуфта мешавад ай контекстш фаҳмида мешавад. Допустим, ин ҳами забони арабӣ ҳар як сухане ки гуфта мешавад, ҳамун ҷумла контексти ҳамуро нигоҳ мекунанд ки ҳамун чӣ мегӯяд. ҳами забони тоҷикӣ дам ҳамин хелай, забони русӣ дам ҳамин хелай. Ҳар як сухане ки гуфта мешавад, ҳамун фикр барои чӣ абзац монда мешавад, барое ки фикр тамом мешавад. Иҷа як абзац, ин абзац контекст дорад, бародар. Иҷада ахираш да контекст да гуфтеста ки ин қалъара фарқ надорад ки сохтае ки насохтае. Ӯ ҳозир пурра иморатсозо усто пурра, ҳам байни ӯзбек, ҳам байни урус, ҳам байни беларус, ҳам байни қирғизу тоҷику, ҳама иморатсоз дора. Ҳозир асри 21 технология пеш рафтагиай. Главни контексти иҷа гуфтаиста ки як жест, як дастдодӣ, як ҳамдиливу бародарӣ байни Тоҷикистону Ӯзбекистонай. Ира ай контекстш мефаҳмӣ, бародари азиз. Таҳлилгарӣ. Хеле таҳлилгарӣ. Ман худам грамматика. оли ҷаноб бародари азиз, ман суҳолини шуморо шунидам. Ман мехостам як нуқтаи дигарро гӯям. Дӯстӣ ва бародарӣ агар аз дурӯғ оғоз шавад, он дӯстӣ дӯстист ё ки на, бародари азиз? Нигоҳи саҳеҳ. Ба шумо як савол, посухаш шумо интизорам. Вақте ки дӯстӣ ва бародарӣ оғоз аз дурӯғ шавад, ман бо шумо, номи ман Хусрав аст. Ман ба шумо мегӯям, номи ман Абдурашид аст, мисоли гап. Ман тоҷик нестам, ман дигарам. Асли гапи ман дурӯғ ба шумо гуфта истодам. Ин дӯстӣ мешавад ё ки намешавад? Дӯстӣ бо дурӯғ оғоз меёбад ё ки на? Анаки савола додӣ, дар байн перебивад наку, гӯш кун. Бародар нигоҳи саҳеҳ. Ман фаҳмидам суолта. Агар дурӯғе ки боша ки дар шахсияти як кас, дар манфиати як кас, дар номуси як кас агар зарар расона, ӯ дурӯғ дӯстӣ оғоз намеёбад. Агар гӯш кун бародар, инаи дурӯғ фаҳмидам бародар. Посихи шуморо ман фаҳмидам. Инами навистагӣ ки вай дурӯғе ки вай гуфтагӣ аст дар шаъну шарафи тоҷик, ҳамчун ман тоҷик, ҳамчун бисёр одамое ки дар ин ҷо нишастаанд, ин дар шаъну шарафи мо ин як пойзада аст. Фаҳмид, ин дурӯғ аст. Барои як сохтмон бародар, сари асли матлақ сохтмон нест. Чӣ хеле ки шумо гуфтед контекст аст. Фаҳмидед, бародари азиз? Анаму контексти вай контекст дар он аст ки ба мо дурӯғро бо дӯстӣ омехта карда дода истодааст. Ба мо дӯстие ки бо дурӯғ омехтааст, ба мо дар кор нест. Ба мо дӯстӣ бошад, дӯстӣ дар ҳақиқат бошад, дӯстӣ бе ягон фиребгарӣ бошад. худат ягон ҷо хатм кардагӣ ҳастӣ? охе ака гӯш нигоҳ иҷа хатм кардагӣ, хондагӣ тем масъалаи оддиера набарда, иро туғри нака. ҳамин бародар гӯш ка бародар, не бародар гӯш ка, мо хеле вақта гӯш кардем. бародар, ман шарқшинос ҳастам. Дига ка бародар, ман шарқшинос ҳастам. боз ҳамин адам ҳақиқат ҳамин бародар гуфт. мақсад ки дӯстие ки ба дурӯғ сар мешавад, мора хеле дурӯғ ва мақсад хеле дӯстӣ дар кор нест. бародар киҷо меёри хондана да иҷа мисол ту документ дори, диплом надори. Иҷа нуми мақсад ки миллат рафта изда дар бораи миллати мо пас задани як шахсият о чӣ хеле гуфти ку дар номус анаму чиза ҳамин бародар тараф осон карда фаҳмон. Ту киҷо меёри ҳамун гапҳои хита дар иҷа туғри мекунӣ? бародари азиз, ман шафшаф не, ман ба шумо шафтолуашро гуфтам. иҷада бародаро ина ҳози ята дига лола илтимос дуроед, илтимос иҷа филология, русская филология дуромадастан ҳози ман лола лола илтимос лола бед ман шуморо даъват кунам. ин кас бародар шарқшинос будааст, ман лоларо даъват кардастам. лола илтимос дуроед як бор. лола дуроед илтимос. шумо ба фикрам нависед ки филологияи русӣ хатм кардаги ҳастед. дуромадед? лола
лола бюти. хуб ба ҳар ҳол акаи Али суханта давом те бародар. мақсад ки акаҷон алло дар ки ҷое ки бошӣ хидмат нигаҳбонат бошад ки ҳама вақт барои ҳақ барои миллати мо мехезӣ суҳбат мекунӣ. баъзе бародарои ҳастанд ки намчи хеле кӯзами бародар ай дониш ай илм гап зад мақсад рост мегӯяд. ая ҷиҳат ина ман мақсад мактаби ибтидоӣ мактаби миёнаро хондагиам бисёр чизҳоро намефаҳмам. ҳатто штоти чишми моро ба ҳақиқат мақсад ҳақиқата барои мо мебарорӣ. чӣ хел миллати моро мақсад танқид мекунанд ай дигар тарафҳо. ҳама вақт мегӯм бародарҷон пешравита хоҳонам худованд ки ҷойда бошӣ. ҳама вақт шери нари тоҷик ба пеш. ҳама вақт гуфти гапҳо ҳамин корҳое ки карда истоди ҳамин корҳот ҳама вақт пешравиша хоҳонем бародар. беҳтарин корро мекунӣ. зинда бошӣ бародар. ман ина лола ки намедонам ҷа дуромадан натуниста сай мегӯяд ки чӣ хеле ки ҳамин дӯстӣ бале мо инро мефаҳмем охи и бародари мо нафаҳмидестааст. ман филологияи русия халқ кардагиам. вай дӯстиро ҳамчун маска истифода кард ки ҳеҷ кас аз ҳадафи пасташ хулоса сарфаҳм наравад. фаҳмидед? бибинед чӣ хел мекунанд ҳамин мола ку мол ҳайвонота пеш аз куштан меранд озодиш мекунанд баъд сарша мемоланд чашмоша мебаранд мекишанша. фаҳмидед? инам ҷаминам хелай ҳозир агар акаҷон бахшиш ҳозир ҳамин хидмон мақсад ҳамин блогерое ки тоҷикои хидмо ҳастанд мақсад агар ба самарқанд раванд дар он бораи таърихи самарқанд ё як аму чизое ки қадима бошанд ку агар ҳамин чиза сабт кунанд рӯи интернет бирорам бигӯянд ҳамин мақсад сохти мардами тоҷик аст мардами мо ҳаст. аммо ҳақиқатан ай муайяне ки барои ҳамон мебироянд мақсад ҳама намудш гап мезананд мега и хела и хел буд. аиҷа ин нигоҳ бародар намедонам ки кадом тарафа гап зада истад. ба ҳамин хотир бародар ҳама вақт ҷойда бошӣ ҳақиқатпараст бор. зинда бошед. ташаккур акай нигоҳ як дақиқа акай Алиҷон зинда бошед сарбаланд бошед. ташаккури зиёд. ман кам поёнтон кунам бародаро инҷо бо чӣ шад мебардоримтона. алиев салом алейкум. бародар бежанҷон як дақиқа акай алиев илтимос. бежанҷон худат ба фикрам аз сар гӯш кардӣ мумкин тоҷика донӣ. ҳамин худат як бор моро бифаҳмон бародар ки ҷа дуруст асту ки иштибоҳ мекунад. и текста ман дар фейсбук хондум агар и як калима 365 паҳлӯ дорад. мисол мо дили нияти блогери узбека намедонем ки ба чӣ дили ният навистага. шояд дили нияти пок дошира навис. ха агар менавис ки мисол возведён узбекскими архитекторами но планировалось таҷикскими там допустим совместно ха бо дигар ранг мегирифт. не ки мехоҳ агар гири ҳамин тоҷикои мо худо ба шукр рӯзи дар ӯзбекистон ҳам қадом бардоштастиам намамҷа як бародар гапи хуб гуфт. блогерои моро ҳам бираванд бибинанд мисол як сиёмка кунанд гӯянд ки ина худо ба шукр тоҷикои мо дар душанбе дома бардоштанд опити калон гирифтану зиёмада дар ӯзбекистон сохтастианд. аки ҳар хел маъне дора. ира мисол мо ин чиза бояд раздуват накунем. хай вай кад ҳаволаш ба худо асос мо бидонем ки ҳамин чиз мо бароси худмон бояд дуруст фаҳмем. атаки здесь ман шахсан ман ҳамин ҷода ҳамира ман контекста чанд бор хондум. ҳамҷанав як бародарам гуфт ки ман шафшаф не шафтолу мегӯм мақсад ман ҳамин гапи ҳамон одам роста. мисол ҳар як инсон ба рости худаш мефаҳмад. хай мо бояд ба ҳар ҳол пусть вай дили нияти вай ҷазир боша. мо мисол худо ба шукр аз оно мо рӯзи қатъи ҳамоно тен шидагем рафту омад зур шидагем мо ба наздикии самарқанд рафтем ба худо ҷои шиштаншона намеёванд барои мо тоҷики худам мисол қатъимон тоҷикӣ гап мезанам мегам сарф мо мега намедонем ин забона мегам. барои ҳамун тошкентам ина ман рафтам тошкентам қатъимо как нада иззату ҳурмат меҳмон ки ман вақти Каримов дар Тошкент рафта будам кадомиш то соли 76-77 хизмат кардагӣ буд. қатъи тоҷикои мо иззату ҳурмат гарини буд. молодежиш уже прошивка кардагӣ буд. қатъи мо хеле дур мегирифтанд интервал мегирифтанд. ина ҳозир вақти Мирзиёев даку яборта бо намарод хуб шидагианд иззат эҳтиром сарф хай блогер ҳаволаш ба худо навис шумо бигирем да такш бинависем было бы замечательно если бы ещё добавил с помощью проектировщиков там таджикских проектировщиков допустим. брат дуруст фаҳмидан ман ҳамин хел фикр мекунам бародар. фикри шумо зинда бошед бародар мушкиле нест. фикри шумо аст аммо боз мегӯям бародаро
додаро хоҳарро ёки акаҳо касе ки бошен набошен шумо бояд ки чӣ мегӯянд бо гург гургона рафтор кун. Кай ки блогери тоҷик ҷон ғаюров видеоши ному чиае бира ман ка ту гап задан ҳозир намехонам бародар барои медони чӣ барое ки ту дар рӯи ман мисли як мебахшида ман хеле намедонам ман намефурам ка ти хеле даво гап занам бародар мо бояд дипломат бошем катагӣ мекунам бародар ҳамин катагиро медонӣ ки кат ки чӣ ҳолда расид гӯш ку бародар ин ҳамин ман ҳозир катагӣ мекунам ба чӣ ҳол ман мерасам намерасам ин танҳо худо медонад ту и мара ёд нате бародар ман катагира намо шайтон кард ба пастӣ зад инсон бояд ягон вақт иҷа шайтон дақ надорад бародар биё темаи мавзӯи исломия ин тараф ман мусалмон нестам бугум чӣ ман мусалмон нестам бугум чӣ не ман мусалмон набошам чӣ ту значит мусалмон набошӣ байни дӯстии бародари тоҷик узбек бародарои мусалмон фитна андохта ҷанг андохтанӣ фаҳмидӣ фитнаандозӣ рӯта нишон дода метонӣ ма дар кор шава ма ҳозир ҳамин видеои тира роӣ мекунам тира мекован меованда киҷои мали рӯта нишон дода метонӣ ҳамин видеои ту ина биё ина бародар ина рӯи ман тоҷик ина ман мард ман дар саволу гапи чизом ҷавоб метам маъламай савод надорӣ ина марҳамат 5 сония рӯта ябор нишонта ябор мард биша метонӣ метони рӯта нишон дода наметонӣ ту мард нестӣ ман савод надорам ман тура намешносам ту ки ҳастӣ ту лайви ман дар омадӣ ту пеши ман ча барои чӣ омадӣ ту мара бесавод мегӣ тимболи гуфтеси ман мусалмон набошам дар мусалмони худ чорт ебане бля биё ҳақорат накунам астағфируллоҳ ту рӯта нишон дода наметонӣ ту мардӣ надорӣ ина ман мард ҳастам ман рӯма нишон метавам ту рӯта нишон наметонӣ ту як узбак ҳастӣ ба фикрам ту тоҷик нестӣ рӯйрост мегӯ ки не чизе ки тоҷико бунёд кардаки монед узбако кунанд ту дивона аблағ набошӣ ҳамин гапа намезанӣ рӯта нишон те ина ман рӯи ман ина запис бики касе да мепартои парто фаҳмидӣ ина сакту шакале сак ту ҳастӣ ки мегӣ ки ту мусалмонам нестӣ мусалмон аз забони худ аз фарҳанги худ ҳимоя мекуна фаҳмидӣ ту мисли ҳамон амрикоӣ ки мегӣ ки айдур вай накунед як бесаводи бемантиқ ҳастӣ ки ҳатто худое ин қадар мегӯем бародар ту чӣ гуфтаистӣ тоҷик ман тоҷик падари ман бунёд кардагӣ боша ту мебуроӣ мегӯ ки и гапа нагӯ чӣ хел нагӯм لا حول ولا قوة إلا بالله. سلام علیکم شاکر خوبی اکا سوزی اکا ببخشید گوش کردید گپ خبرو ما را اکا گوش کردید بله میگوید که گپ نزا اکا خود چی فکر داری اکا همه مونم همه دیگه ازبک شویم اکا یا که خود دیگه فکر داری نه زینهار دوستی عزیزم همه سیاه گفتن در کار سفید درست چرا بر اومده میرم میگه که گپا نگو شاعر گفته است که با بدان بد باشو با نیکان نکو جای گل باشو جای خار درست است که در زمانی که اسلام عبدالغنیویچ کریموف رهبر همسایه کشور بود با کدام یک سبب‌های عقده‌های شخصیش مناسبت‌های ما با همسایه کشور خیلی مناسبت‌ها بد بودن خوشبختانه که انا شفقت میرمانویچ میرزایف آمد است همین مناسبت‌ها خیلی گرمند انا لیکن این معنی نداره که مناسبت‌هامون ویران نشود گفته ما همین نان دهن خودمون برآورده به کسی بتیم یا اینکه
аммо асарҳои таърихӣ ва асарҳои меъморие ки ҳамзабонои мо падарҳои бобоҳои мо сохтан ба таърих мерос гузоштанд. Ора ба гуфти кадом як нафари зери син, мумкин ҳамун ҷавоне ки ҳамин блогер боша, мумкин ба зур 20 сола боша, ба гуфти як кас амира мо ита чашмона бупӯшему худмона ба нодонӣ бизанем, хел мумкин нест. аммо вазифаи минбардории туам ҳамие ки як равшанӣ баандозӣ, яъне ки ҳамо сиёҳа аз сафед, сафеда аз дуруға аз ҳақиқат фарқ бигзорӣ. ҳоле ки агар ҳаминҷа мову шумо агар хомӯширо ихтиёр бикунем, даҳову садҳо нафарҳои дига ҳастанд ки ҳамзабонои мову шумо ҳастанд, мумкин гапҳои ҳамин ҷавона ба ҷиддият қабул бикунанд. яъне ки аллакай як қишри ҷомеа хато маълумот дод мешавад, яъне ки як маълумоти хато ба мардум меравад, ба омма меравад. ҳамо русо мегӯянд ки просачение неверной информации в массы. як чиза бигӯм ки ин кор ҳатто ҷавобгарии ҷиноӣ дорад, яъне ки дидаву дониста ба шубҳаву гумроҳӣ андохтани истифодабарандагон дар ҳамин ҳолати мову шумо истифодабарандагони шабакаҳои маҷозӣ ҷавобгарии ҷиноӣ дорад, аниқтараш ҷавобгарии маъмурӣ дорад. ҷарима пешбинӣ шудааст аз рӯи қонунҳои мову шумо. мо утра мебояд ки ҳамин чиза сари вақт ҳамо қила аз хамир ҷудо бикунем, сари вақт пеши раҳша бигирем ки нафаре ки дар зеҳни пусидааш фикрҳои навбатӣ ҳамин хеле маънӣ дошта агар ки биёя бигӯя ки не, бубин ки ин тамаддун ин маданият соҳиб дорад, ин тамаддун ин маданият ҷавонои пурғуруру ҷавонмардои хунгарме дорад ки намемонанд ки мақсад ба ҳамун тақозои таърих ҳамун шаҳру минтақаҳо аз ватани мо берун шуда бошанд, агар намемонанд ки мисол таъриха мардумо бидузданд, яъне ки ҳамун осорои меъморию таърихии моро бидузданд. агар ҳаминҷа як олим мебуд, агар ҳаминҷа як донандаи илм мебуд, ҳамин гапа мегуфт, бо ҳамун резонансиш, бо ҳамун аксуламалиш даҳчанду садчанд мешид. хушбахтона ки як ҷавона ки фисин ҳамин гапа гуфтааст, ин ҳамон қадар ба ҷиддӣ қабул кардан дар кор нест. ҷавоное ки аз ҳамватаномон ҳастанд, ӯро даъват мекунем ки бо соҳиби лайф дар ҳамун ҷару баҳсу дар 7-8 ворид нашаванд, барое ки мо муносибатҳомона бо ҳамсояи кишвар аллакай ҳамун таре кардагием ки дига иншоаллоҳ ягон қуввае нест ки ин муносибатҳои моро вайрон бикунад. аз он ҷумла муносибатҳомона бо паси сар кардани ду ҷанг бо ҷумҳурии Қирғизистон хеле муносибатҳомона хуб кардем. заминҳои анклав ва эксклава ба ҳамдигар табдили замин кардем, мардуморо ба хонаҳои нав дар ҷойҳои нав таъмин кардем. яъне ки ҷавони азиз, ҳамсояи азиз, инаи сарҳади ту, инаи сарҳади ма, инаи роҳи ту, инаи роҳи ма. ина бибинем ки чӣ қадар гузаргоҳҳои гумрукӣ, чӣ қадар гузаргоҳҳои сарҳадӣ байни Ӯзбекистон, байни Қирғизистон боз шуд. тасаввур бикунем ки чӣ қадар мардумои назди сарҳадию назди марзӣ аз ҳамин гузаргоҳҳо истифода мебаранд, зиндагишонро пеш мебаранд, 4 танга дарёв мекунанд. ин муносибатҳо хеле хуб ҳастанд. барои ин пеш аз ҳама ҳамин роҳбари давлата миннатдорӣ кардан дар кор. роҳбари давлати мо яке аз сиёсатмадорои собиқадортарини ҷаҳон ҳисоб мешавад. хушбахтона ки агар шумо диққат дода бошед, дар Қирғизистон, дар Ӯзбекистон ӯро ҳамчун як қаҳрамон пешвоз мегиранд. яъне ки марде ки ҳамин сард шудани муносибатҳои ҳамсояҳоро роҳ надод, бо вуҷуди мисол якчанд бархӯрдҳо. барои ҳамин мавзӯода ҷиддӣ муносибат кардан дар кор, не ки ӯ қадар ҷиддие ки бо бародарои худат кашталбагиребон бошад, не. акай Фирӯз 100% дуруст аст. ман тарафдори шумо ҳастам, аммо кай ки бародари ман рӯйрост биромада мегӯяд ки не ӯ дига чӣ дошт, дига ман
من چی گویم دیگه برادر شما اوخی چی من یکی کور شدم یکی بسواد شدم یکی به عقل شدم که این صحیفه شما نه تنها یک صحیفه شما در اینجا دیگر معلومات های مودم که این اکا آدم یاش این گونه معلومات های نمی نویسه این آدمی خیلی چی هستن با علم هستن دانو هستن فهمیدید زیرک هستن برادر آدمی جوان این گونه چیزا را نمی نویسد برای که اگر که شما صحیفه نمی تورسک کراساتا درام داشتید 57,000 ابوناچی دارد من 30,000 در فیسبوک هم دارم این 57,000 برابر از من زیادتر دارد و اینجا نه تنها این است رحیم ماسف بابجون غفورов در اونجا هست یک چیزایی که نوشتگن در اونجا نوشته است و در نواری که من در اونجا گذاشتم در اونجا قید کردم آخرین پوبلیکاسیاش اویدی کتابی عالم توجیک رحیم ماسف بود اینقدر تنقید میکنن اینقدر بد میکنن بعد یکی من توجیک باشد چی باشد میبرد نه برادر ما این گناه کارهای نکنیم و این است اون است این خیلی نمیشود اخی هوا چه ایرا میگن که بعد از گوزیدن چارزانو زدن اول همو معلوماتی بر دروغ پن میکنن بعد میگه که نیو نستان میکنن انا در واقع یک چیز بگم که در عین حال در همین کدامی از دولت ها ممکن در اروپا باشه اگر ما اساسیاسیون استفاده برندگان اینترنت از فضای مجازی و اگر مثال همین اساسیاسیون استفاده برندگان اینترنت جمهوری ما از بالای چنین یک نفرایی که معلوماتی بر دروغ پن میکنن با هم سازمان اگر شکایت پیشنهاد بکنن اگر در اونجا یک قطار جوابگاری ها از آن جمله جریمه ها پیش بینی شدن که ممکن نسبت همو راه اندازی کرده بشه. تشکر زیاد فیروز 100% راست میگم روز یه دقیقه بردارو ببخشید اینجا انتی دیویل چیز گفتنی بودی بردار خوبی تو اینجا اجازه بده مرحمت انتی دیویل سلام درود به دوستان عزیز واقعا در حیاتم یکمین بار است که از ته دل شادی میکنم به خاطر اینکه ما در حقیقت توانستیم که در فضای مجازی یک افر تشکیل دیم که میم درباره هویت ملی گپ زنیم جای اون که خود نمایشدهی کنیم باسن نمایشدهی کنیم نمیدونم لایک گدایی کنیم هزار یک چیزهای دیگه و واقعا من امروز پای بردم که ما داشتیم همیشه در بطن این ملت فرزندایی که میتونستیم برانده در برابر این همه عدم فرهنگا و هویت ها صدا بلند کنن گپ زنن نظر دهن اکای فیروز بسیار از صحبت من غذای معنوی بردم به قبل و این برادری که امروز افر کردگن شاهکی من همین چند نوارشون همین رسانه‌ای شد دیدم واقعا دلشون برای ملت میسوزد ما در یک ورطه قرار داریم در اون ورطه که اون عدم مینومیم نابودی میمونیم نسین مینومیم نمیدونم هر چی نومیم حق داریم به هر حساب من بسیار خرسند شدم همین روز که ما تونستیم یک افره داشته باشیم یک جای داشته باشیم که اقدام بریم شهروندای عادی صدامون رو بلند کنیم و دم از هویت و از غرور ملی و از شعور ملی بزنیم این بچه‌هایی که اومدن امروز ملیت به دین قاطع کردن اونا هیچ سواد اونا اصلا از دین هم خبر ندارن از ملیت هم خبر ندارن در روند تاریخ از تمام چیز که ما دست دادیم این همین مسلمانی ما بود چی خیر تو مسلمان برادری مسلمان باید ما به انمین سخن ما به انمین نقطه تمام چیز هم را دست دادیم امروز بگیم که خودمون را دست دهیم اگر همین روز ما شعورمون عقیدمون را اندیشمون را ملی کنیم دور از مذهب دور از همه چیز مذهب دین آیین اینا همش مسئله های شخصی هستند اما مسئله های ملی اینا فراتر از همه چیزها هستن اگر ما تونیم حداقل نه فقط ملی انسانی اگر رفتار کنیم ما تمام چیزها ما را میتونیم حفظ کنیم هم اصالت مونه هم هویت مونه هم غرور مونه هم ارزش های ملی مونه هم تمام چیزهایی که ما در بطن
خودمون داریم. به هر حساب من شاد شدم کاش ما بچه ها برایم به جای خودنمایشی هی لایک بزن، هی پدرکره بزن، هی این کن و کن، بریم درباره هویت ملی گپ بزنیم. من در یگون جای جهان یگون ملت را پستر از تاجیک ندیدیم. ملت به خاطر چی؟ به خاطر اینکه زبان ما زبان گبریدیه. نخوا ما خیزیم برایم تاجیکیم، تاجیک به تاجیک بیاد نیم روسی و نیم تاجیکی گپ زنه. یک جمله ای که ما گپ میزنیم حدود 5 کلمه باشد، 4.5 کلمهش روسیه. این ننگ نیست. ما گریبون دیگرها رو میگیریم که هی اینی ما رو دزدیدن، هی یعنی فلان چیزی ما رو چی گفتن، هی ما رو لش کردن، هی این کار کردن. ما خودمون هویت ملی ما بلند برداریم، تونیم به زبان دولتی، به زبان مادریمون آزادانه حرف زنیم، یک کلمه دو کلمه گپ زنیم. بچه‌ای که به زبان ادبی گپ میزنن دیگران میبرن میخندن، چون تاجیکی خودش هم میبرد میخندد، میگوید که تو با ایرانی گپ زدی، ای چی طری گپ زنی. من نمیدونم چه به ملت خودمون مراجعت کنم. واقعا شاد شدم که ما تونستیم یک افیر داشته باشیم که بریم صدامون رو بلند کنیم شهروندای عادی برای حفظ فرهنگ و ارزش‌های ملیمون، برای همه آن چیزهایی که گذشته های ما برای اون جان فدا کردن، خون ریختن، از زندگی و از زن و بچه کچه‌هاشون محروم شدند و همین تاجیکیت نگه داشتن که یکی از میراث اونها همین نوروزه. و درباره این که تاجیکای دیگر کشورهای همزبان یا کشورهای همسایه که از هویت خود دور شدن، اونا رو باید نمیدونم جامعه خودمان، جامعه آگاه و فرهنگی خودمان یا نمیدونم جامعه فرهنگی خودمان در دست بلاگراش ساگه، اینا باید کانتکت های تشکیل کنن که نتوند هیچ که همین هویت گرفتن مثل یک مقدسات حیاتی نباید باشن. و دوم این که باید مخصوصا همین تاجیکان کشور ازبکستان باید حقوقهای شهروندی خودشون طلب کنن. در تاجیکستان ازبک ها وجود دارن، اقلیت های ملی وجود دارن، اونها آزادانه به زبان خودشون حتی مکتب های خودشون دارن. اینها به یگون ترس، به یگون چیز برو اومدند و مثلا آزادی های شهروندی و انسانی خودشون از جامعه تاجیکستان در سطح حقوقی طلب کردن و موافق آن زندگی دارن. باید ما کاری کنیم که همه خیلی پیام رسانی، همه خیلی آگاهی دهی کنیم که مردم های تاجیکان دیگر کشورها هم تونن از همون کشورهایی که زندگی میکنن حق شهروندی و انسانی خودشون رو طلب کنن. این کار شدنی های. وقتی که شما تمایل ندارید به زبان خودتون حرف زنید، وقتی شما تمایل ندارید به فرهنگ خودتون زندگی کنید، وقتی شما تمایل ندارید یعنی ارزش های ملیتون در محیط خانواده‌تون وجود داشته باشن، وقتی شما شرم از همون بعضی از عنعنه ها میکنید، بعضی از ایده ها میکنید، البته میبیان دیگه شما رو میکنن. برای خاطر همون ما باید خیلی جمع شویم، نترسیم، از هیچ کی نترسیم. من چندین افراد رو میدونم که اولش سخت بود، بسیار سخت بود، میامدن طعنه‌شون میکردن، حقارتشون میکردن، دشنام یکی هویت دیگه. ببخشید در دنیا صدای من هست؟ بله من در حال رانندگی هم گاه صدا قتل و بس میشه، ببخشید. من آرزو میکنم که ما باید خیلی چیزها رو داشته باشیم، ما نترسیم. گفتم که چندین نفرها رو من دیدم که میبرن درباره آگاهی یعنی روشنگری. این کاری که شما میکنه روشنگری هست. برای روشنگری کردن هزاران تحقیر و توهین و هزاران دشنام و نمیدونم فراتر از دشنام میشنون، اما به کارشون ادامه میدن، به استبداد، به دلیل، به فکت، به تاریخ، به سنه، به همه چیز برای اونها جواب میدن. من باور دارم که جامعه تاجیک که در وجودش، در بوتش به قول اصیل زادگی های حتما روز آگاه میشد.
دور از ما رو میدونید از همه چیز غمت یاد از همه چیزی که همه چیزی ما رو گرفتگان همین گفتگی که مومن برادر مومن مسلمان برادر مسلمان به دیگون کار نکنیم به دیگون وای نکنیم که ای بای او بالای نخوام مسلمان ما انم خیلی پستی میکنیم تاجیکی میکنیم بعد دیگران میبینند مثلا هویت ما رو از بین میبرن. امروز در برابر هزاران ملتی که دولت ندارند در زیر پریشونند ما باید شکر کنیم که صاحب دولتیم در دنیا ما را به نام تاجیکستانی میشناسند و ما باید همین مفکوره را همین اندیشه را به تمام هموندان خود برسونیم. زنده باشید برادر. زنده باشید امیدوارم که این چیز زیاد بشه. بهترین ака шоҳаким як гап бугу мумкина илтимос мегӯ мебурам акаҷон бугу бардар бугу мегӯм акаҷон ба наздикӣ як сол пеш як статьяи калон буромад ино чанд шоира хостан айхид кунанд даже навистанд баъд донишгоҳи франсия таърихшиносо буромаданд инкоршон карданд гуфтанд ки шумо и бисёри шоироро асхид карден это неправильно они принадлежат персидскому народу гуфта даже дар интернет ами статья ҳаст ягон рӯз линк шаём мепартом баъд акаи фирӯз да гуфтанем ки акаҷон гапҳои шумо гуфтем ине акамам чизе ки гуфтанд беҳтарин машалло гапҳои беҳтарин гуфтем моро раҳмдилимон ами вай мекунад мо тошто раҳм мекунем ами гуфти ами акам бародар мегем аз бародарӣ мо истифода мебарам лекин ака фирӯзҷон мо вақте ба ҳамин наздикии тошкенду самарқанд рафтем ку ака гарени қоилшон кардем дамо дасту по пардоштан ака барои мо иншолло ҳар ҷое ки мо по мемонем ку худо хоҳад ака мо дастболоем шумо фақат дуо кунед дар ҳаққи мо ака мирно дипломатично мы им показали мо ва ё давхи фаҳмондем ва ё дасту по гуфтам мо гап надорем шумо формандои давлатӣ дар замони Ислом Каримович моро дар кабинетшон дохил шидан да метарсиданд. медонам ака ман вақти Каримов дар рафтагӣ будам акаҷон як меҳмон аз Швейтсария буд гуфт ки ту нагӯ ки ту аз Тоҷикистон гуфтам барои чӣ ҳамира аз даст додан дар кор неста иншолло. мара ӯ меҳмон аз Швейтсария буд лекин забони русия нағз медонист ва гуфт ки ту нагӯ аз Тоҷикистон гуфт тут с тобой будут плохо относиться ма гуфтам ничего страшного ща мы подождем баъд акамҷа конференсия байни 120 давлати дунё буд ма презентация назди Всемирный банк дакардам 20 дақиқа ака баъд аз вай бурумадам уств пеши ма омад интервюгирӣ ма гуфтам не ма интервью наметим ма гуфтам я наоборот с гордостью буду говорить что я таджик и я не хуже чем другие гуфт ма қоил шидам дигар иш меояд салом уш меояд салом барои мо набояд духм падд кунем алдраш ака ма гап мезанам узр аз шумо наоборот гиҷое рафтем мо бояд фахр кунем ки мо тоҷикем мо худо ба шукр иқа таърихи бой дорем иқа шоирои бузург дорем иқа одамои бузург дорем мо наоборот ман худо ба шукр тоҷик ҳастам будам ва мемонам хеле мақиб занам не ин чизе ҳаст нест время покажет ягон давлат бекамбудӣ нест лекин мо бояд фахр кунем ай миллат мо ай таърихмо бояд фахр кунем барои мо акаи фирӯз ине акамам гапҳои зур гуфт беҳтарин ми поддерживаем акаҷон беҳтарин сухано ҳазор раҳмати худо вақтона намегирем мебурам гӯштон мекунам ҳай муъминай мусулмонай ҳай калима мега ҳай хай хушомад ҳай замин васеъ тасаввур бикунем ки аз ҳамон ориён аз ҳамон хуросони бузург ҳамагӣ 3% дар насиби мо шумо мондааст бо аз ҳамин 3% 97% бо кӯҳу нами чиёй заминои бесамарай барои ҳамин дар ҳамин ҷа дар ҳамин 3% мо шумо аллакай самарқанди бухорои худмона дар душанбе сохтем даъво намекунем яъне ки роҳҳои ҳалли ҳамин масоила роҳҳои ҳарбиша роҳҳои ба тавассути шамшери хунрезиша ҳаргиз баррасӣ намекунем ҳолон ки баъзан нафарҳо махсусан аз ҳамсоякишвар моро ба ҳамин роҳ хеле талқин мекунанд мо шумо чандин бор гуфтам мо шумо иншоалло дар Тоҷикистон як ватане месозем як зиндагие месозем ки агар худи ҳамон ватанҳо агар худи ҳамон маркази сиёсӣ маркази тамаддунии мо бо номи бухорову самарқанд агар онҳо хоҳиш дошта бошанд зиндагии аз онҳо беҳтареро ки бисозем ба хоҳиши худшон онҳо ба мо бипайванданд беҳтарин дигар ягон роҳҳои ғайри ҳамин роҳҳоро дигар намебинем миёна маҳкам мебандем зери роҳбарии ҳамин қаҳрамони зиндамон ба пеш мерем
زنده باشه اکای فیروز. البته که درست قید کردید. ما ببینید سمرقند بخارا البته که دیگر موضوع است، توجیکه دیگر نه همه موضوع است. لیکن ببینید که چه درست قید کردید که انتی دیویل اکای فیروز این همین ما خود سرخمی خود اوخی همین بزرگان خود ما گفتن چوسی کنه ترکی کنه نرمی توجیکی. این برادر که می بیاد میگه که نه هیچ گپ نه مون اوخی چخه گوش کنه ده که مثلا ده همین پدری من مثلا یا که برادری من که همون قصری خوجنده بنیاد کردگی است نه توجیکی که همون اما چه در تاریخ میموند نومش برای که کسی که همون قصد نبیاد میگوید که او من اینجا بابای من خدمت کردگی است یا که پدری من یا که اوکوی من یا که دودری من. اما تو یک کس میبرد میگه نه این دیگر ملتو کردگی پس کدام از توجیک میبرد نه نه این خینا گو مون مالش گو همون کردگی با نام خداوند کریم دروغگو کور کند. امروز این گناه میگویند پگاه میبرند میگویند که وای قصر ما بنیاد کردیم این از اون شما نه شما هیچ گو هیچ چیز نمیساختید. یک بار برومده همون غیورف که 300,000 چند ابونچی دارد در اینستاگرام برومده سمرقند رفت. در سمرقند گفت که این مرکز گفت که سمرقند رو به توجیکان تصور کردن نمیشود دپورتش کردن. فهمیدید یگان جای مخفی نیست. خودش برومده گفت چرا من باید امروز خاموش شوم که ما بینو میسوزیم اما یک آدم همین چی گم ما دوستی گفته در کنو چوب میزنم ببخشید این همی کور کدست است. اما توجیک میبرد او من زدن گیرد مونت زدن گیرد ما باید دوست شویم. من خیلی دوستی را کو یا حیات پیسان نمیکنم. من خیلی دوستی در کور نیست. ما پگاه بمرم لیکن مرد بریم بمرم. فهمیدید این زندگی کوتاه است. زندگی چند سال میبینی؟ اینا من 30 سال عمر دارم. چند سال عمر میبینی؟ 70 سال عمر میبینی؟ 60 سال عمر میبینی؟ همین سر خم کده میگرده ریخو برین راسیا میری ریخو برین میگردی همین سر خم کده میگردی که سر تمی برداری. این من نمیدونم گوش میکنه گوش نمیکنه. من زندگی من همین از من در راسیا سرم خم نمیکدم. من در استرخان میخوندم. من برزیدی خدا میدونم 100 تا 150 200 تا ترکمن برومده جنگ کردگی هستم. 35 توجیک مرا دستگیری نکرد. یا تا ازبکی که نام جسور است برومده مرا دستگیری کرد. من چی ترسم من را میگم در صحیفه آزادی آزیا پلوس حال جسور با نام خدا اکای فیروزی جای چی نیستم. من اکای خودنشونتی نکردستم در آزیا پلوس در رادیو آزادی در همه جا برومدن ما رو حتی قریبه که با همون شیطان پویز که رگازین اومد اونجا خیلی چی کردن ما را در دیگه چی هم میخواستن خوش کنن. خوب نشد با شکر خدا گپ در کجاست. چی میترسی؟ نامی گردی نامی پدر چی میگردی؟ پدری خیش شو. امروز من چی برومده سر خم کردن گیرم نه؟ کنی احمد شوی مسعودی دوم، کنی سپیتامن دوم، کنی اسماعیل سامانی دوم چی سر خم کرده گردم؟ ما اینقدر ما داگستان چچن میخوایم شیدن برای چی؟ برای که اونها جسارت دارن هویت دارن نمیترسن. چرا توجیک باید ترسد؟ آدمی که عقل دارد آدمی که سواد دارد نمیترسد. چرا توجیک باید ترسد؟ چرا توجیک باید متهم شود؟ چرا توجیک در وطن خود چیز شاعر لایق گفتگی است توجیک در وطن خیش چرا متهم است؟ من در وطن خودم متهم شوم که یک بی سواد بی منطق آمده گوید که قصر ما ساختگیم پگاه بر اومده گوید که نه شما من در وطن خود متهم شوم؟ نه من نه در وطن خود متهم میشم نه در دیگه وطن ها متهم میشم. هر یک توجیک باید صداش بلند کند. از جسارتی توجیکان افغانستان یک کم ترک یک چی بیاد گیرد. ای برادرو من در بریتانیا با توجیکان افغانستان شناسایی شدم. من این در صحیفه اجتماعی توجیکای افغانستان میبینم اینقدر جسارتیشون میبینم. ای نمیشه خیلی اکم گفته دست پون بولو. خوش به حالتون شیرون، خوش به حالتون توجیکان. برای هم من برو میگم که گپ ندارم، گپ یوق. توجیکانی چی این بردارم میبرد توجیکانی پنشر باشن، توجیکانی سمنگان، توجیکانی افغانستان. ای برادرو گپ ندارم شونا. فهمیده
ҳамин чӣ хеле ки шӯриши восеъ ҳастааст як видеонаварҳо дар инстаграм кай ки аз аморати бухоро ҳамун чиз мангит мебурад мегӯяд ки мода тасмим мешавед восеъ мебурад мегӯяд ки гӯш ки мега мо кати ҳамин чӯбу кати ҳамин тайлоқ кати мо то охира мубориза мебарем ҳамун восеъ ҳам худи ҳамун худишон фурӯхтаншуна ҳамун тоҷикои худ фурӯхтаншуна аммо номаш дар таърих монд аммо ҷасоратиш дар таърих монд аммо мардона ҷонашро дод ва иншолло дар ҷаннат ҳаст фаҳмидед на мисли ӯ палидоне ки фурӯхтанша ва имрӯз инами палиде ки мебиёд мегӯяд ки не сара хом ку майли қабул ку бародар агар ки модари хоҳари тра хоҳӣ ки таҷовуз кунанд мон таҷовуз кардан гирам ман намемонам ман чихе рӯсҳо мегӯянд чест дорам фаҳмидед я уважаю себя ман худро эҳтиром мекунам ман фарзанди худро аҳли байти худро мардуми худро забони худро дини худро эҳтиром мекунам ва дӯст медорам ман мусалмон ҳастам ман мусалмонам мумкин ки гуноҳам зиёд бошад аммо ман мусалмон ҳастам ман медонам мусалмонӣ чист мусалмонӣ тасмимшавӣ нест мусалмонӣ дурӯғгӯӣ нест мусалмонӣ барои як кас дӯстӣ гуфта сарахам кардани нест мусалмонӣ ҳақиқат аст талхам бошад ҳақиқат аст ҳақиқат скажи явилась истина и сгинула ложь ва истину ложь обречена на погибель бигӯ ҳақиқат омад ва дурӯғ мурд дурӯғ ҷои чиз дигар нест акиҷа гапа бисёр мезанем лекин тоҷик бояд садоша баланд кунад натарсад ҳақорат накунад мо акай фирӯз даъват намекунем ки шумо бигӯ ки мо иро аз худ мекунем вай мекунем не бародаро як кам тарак одам шаведу ҳамин таърихро ҳақиқат қабул кунед фаҳмидед таърих ҳамин таърихе ки мо дорем ҳамин мондагӣ аст ҳамин лоиқ ҳам гуфтагие ки аз ҳамун даврои қадим то ҳозира чӣ хеле ки акай фирӯз худат гуфтӣ 3% ҳатто 3% ане мумкин ки камтар бошад ба мо мондагӣ аст ва дар ҳамин 3%аш 93%аш кӯҳзор аст чӣ хеле ки шоири лоиқи асри 21 гуфтагиаст яъне хаёми асри 21 ҳамин забон буд ки мо ҳастем на араб на тур на муғул на юнонӣ касе омада рафт аммо забон ҳуввият моро наминҷода чиз кард фаҳмидед дошт мона аммо моам нест нобуд мешудем мебироянд не як бор видеонаварҳои тоҷикои афғонистон набинед шоир 4 мисра гуфтааст ки ёрон чӯ ба иттифоқ меод кунед ёрон чӯ ба иттифоқ меод кунед худро ба ҷамоли ҳамдигар шод кунед то ҳарф занад тифли шумо ба тоҷикӣ дунёи варо тоҷикӣ бунёд кунед беҳтарин акай фирӯз ҳамун кия медонӣ як қатра дода не чиз мегӯяд ку дӯсти фарҳангдор шуд ин ҳамин ки чӣ гуфтагӣ бояд аҷудум нест салому алайкум бале бузург собир ҳамирам як бор гаргар ки дони бугӯ аммо душмани донишгадояш соҳиби сино дониши сино гирифт чӣ душмани бехонааш дар хонаи ӯ ҷо гирифт ҳамита як шеъре оли як хотирам амро барқарор карда мехонам сипосгузор акай фирӯз беҳтарин одам ҳастед бовар кунед дӯстатон дорум эҷада ин ҳамин ду нафар дига ҳозир наим як дақиқа орифҷон бубахшед ин ҳамин наим теҷек кезе навистагӣ аст як бор садоша баланд кунад наимҷон бубахшед хеле интизор шудед хеле гап бисёр шуд бовар кунед сари маам дард кард марҳамат наимҷон ҳастед бародар хуб наим то омадан ша акай орифҷон салому дуруд бародар хубен тинҷе бародар саломат бошед бародар бовар кунед бисёр сарам боло шуд бовар кунед бародар ман бисёр ташаккур мегӯям ба шумо ки ҳар одам наметавонад 1 соат хатъяби 2 соати вақти худро ҷудо карда барои ҳифзи миллати худ барои ҳифзи ҳуввияти худ мубориза кунад бисёр ташаккур ба шумо ҳамун ери бозор собир гуфтед як ҳамун вақтои мактабӣ хондагӣ дар ёдам буд ҳарчи ӯ аз моли дунё дошт дод хиттаи балху бухоро дошт дод
سنتی والی و دیوان داشت داد، تخت سامان داشت داد. دشمنی دانشگدایش دانش سینا گرفت، دشمنی بی سنتش دیوان مولانا گرفت. دشمنی صنعت فروشش صنعت بهزاد برد، دشمنی بی خانه اش در خانه او جا گرفت. اکنون شعر خیلی دوام دارد. من همین قشتر یادم بود. بسیار تشکر میگویم به شما که باور کنید بسیار خوشحال شدم که چنین شخصانی پیدا میشن. اگر اجازه باشد من میخوانمش، بعد همین قسمتش ثبت کنید تا آخر. مرحبا. خوب. هرچی او از مال دنیا داشت داد، خطه بلخ و بخارا داشت داد. سنتی والای و دیوان داشت داد، تخت سامان داشت داد. دشمنی دانشگدایش دانش سینا گرفت، دشمنی بی سنتش دیوان مولانا گرفت. دشمنی صورت پرستش صنعتی بهزاد برد، دشمنی بی خانهش در خانه او جا گرفت. قامتی کوتاه منقید از مناری، کله اهلی خراسان شد بلند. پستی صحرای قیپچاق از بلندی بدخشان شد بلند. از وطن تا بر کفن تمام همین است. برادر با صداش گم شد. سپاسگزارم. باور کنید منم نمیدونم پورا این شعر، اما خیلی фурам аст ва албатта бозор собир инам як қаҳрамони тоҷикистон аст. Чӣ мо аз қаҳрамонҳо ягон чӣ наомӯзем дига? Аз иштибоҳҳои гузаштагон мо чӣ ягон чӣ нагирем? Шириншоҳ Шотемуру кӣ буданд номашон? صدای من گوش شد؟ бале гум шуд. از وطن تا بر کفن هر بود و نابودش که بود، بر وطن طلب و کفن طلبنده ها بخشید داد. از وطن تا بر کفن خود را ادا کرد، از وطن تا بر کفن خود را گدا کرد. در میان تنگ چشمانه که چشم تنگشان را هیچ گنجی پر نمی کرد، 7 خانه رستمش را بر هدر گسترد، 7 گنجی قیمتی افراسیابش را بر هدر ریخت، 7 ملکش را فدا کرد. عاقبت از 7 اقلیم زیر پایش یک قدم ماند، یک قدم از ملک جم ماند، لیک در دستش قلم ماند، با قلم در هر قدم ماند. مغزی کوهستان در آمد، بلکه گورستان در آمد. ترک دنیا کرد و ترک شاعری نه، ترک این پیغمبری نه. غارها را مکتبی شعر و غزل کرد، در زبان مادری سحر و عمل کرد. جلد دیوانی غزل را جلد دیوانی ازل کرد، تا هنوز از تاق غاره، از مغاک، از مغاره، از مزار و گوشه ویرانه می توان دریافت تومار بیاض دفتر از شاعر گمنام. در سرایش تاجیک از بخت نگون، هرچی با گبر مسلمان هم سرا بود، هم رسول و هم خدا بود، در زبان اما جدا بود. آج گم کرد و زبان را گم نکرد، تاج گم کرد و زبان را گم نکرد، تخت گم کرد و زبان را گم نکرد، رخت گم کرد و زبان را گم نکرد، بخت گم کرد و زبان را گم نکرد. در حد و سرحد شناسی جهان، سرحدی تاجیک زبانی تاجیک است.
تا زبان دارد وطندار است او تا زبان دارد بسیار است او بیشمار است به حساب است به حد است به سرحد است. تشکر. بهترین سپاسگزارم. آفرین برادر، تشکر صدایتان زیاد خسته سلام. نباشید. акай ориф чизе гуфтанӣ будӣ? آفرین حلاوت زیاد بردیم. акай адам به همین برادر تشکر گفتنی بودم دیگر یگان گپ беҳтарин сипосгузорам. ин ҳамин акси худатам акси қаҳрамони миллӣ акси аҳмадшоҳи масъуд аст. бовар кунед мо бояд қаҳрамонӣ кунем бародаро, қаҳрамонӣ кунем, бояд садои баланд кунем. Намешавад бародаро, намешавад. Имрӯз бародаро сиёсати имрӯзаи ҷаҳонро дидем. нами Эрона як бор бибинед бародаро. дар телевизионҳои дигар давлатҳо мебинед Эрона тақсим кардан. фаҳмидед? ин тараф Озарбойҷон, он тараф Арабистон, ин тараф Балуҷистон. мо оиди ҳаминам гуфтем ва аз худ ҳимоя кунед. Намонед ки як каси гуна корҳое кунад. Бародаро, аз ҳама чӣ мондем бо дар ватани худ омадам ин хи гапу корҳо кунам. Бародаро, чаро мо чӣ хеле ки дар Россия зеркально ответить мегӯяд, чаро мо зеркально не можем ответить? Адам, иҷа Мансур дар омадааст. Бубахшед Мансур BMW. Хубе ака, сӯзи сиҳат саломат. Марҳамат ака. Бахуда браҷон гӯшт мекунам. Хайяки шумо майдаи наймуҳо. Ваки бародаро амада ассалому алайкум. Бародар, бовар кун суханои хушрӯ, суханои зебо, беҳтарин суханоро мезанӣ. И ай мардонагӣ одам вобастае. Ҳамин ҳифзи ватандӯстӣ ку 100% гап буд. Вақте одам ҳувият надошта боша, дилу гирда надошта боша, ватанам дӯст дошта наметавонад. Фаҳмидӣ? Одаме ки ватана дӯст медора, одаме ки ҳувият дора, ва шер бори гап мезана. Мисол мо ҳамин ватан даем зиндагӣ мекунем. Мо ай 92 бирашка ки ҷон ака ма ба забони худам гап занам. Марҳамат, мушкиле нест. Лаҳзаи душанба. Ман душанбе дар калон шудагим. Ки ҷон бирашкаҷон бовар кунед ҳамин пастӣ баландӣ ҳамин зиндагӣ ҳаёти душанберо то и вақтча дидем да. Раҳмат ба ҷаноби олӣ, раҳмат ба ҷаноби олӣ бародар ки инами ҳози нум бача гап зад ки мо қадди узбак тоҷик мақсад хаб кардан дар кор гуфт ки ягон тема кардаам блогер мекунад. Кудом блогершон чикор? Ман надидам вай ӯзи чикор карда. Ман просто хита гӯш кардастам. Ҳавай да гуфтеса ки мақсад иҷа тия виноват кардан чизе гуфтеса бутира. Раҳмат мисол ба ҷаноби олӣ ки и мисол мора бародарона мисол ҳози Ӯзбекистон мерем, мора дӯст медорам, мо ӯзбекорам дӯст медорем. Ӯзбекорам бародарам мода. Мисол да. Мисол мо да қатчон кор мекунем, Россия мерем, мисол да як квартира зиндагӣ кардагем. Мо мисол да и боро гап надорем. Мекем ватани худмона вақте мебинанд ободиша ку бародар. Ман ҷавоб мегӯм, вақте мебинанд Тоҷикистона ободиша ҳози дидесиян ку стройкаҳои Тоҷикистона и зебогии Тоҷикистона, сери пури Тоҷикистона ку ба номи худо ку ваё бахиланд. Ман ҷавоб мегӯм бахиланд. Ҳамин халқи ӯзбек мардак барин бахилра. Ман кор мекардам дар ҳамин як магазин будем. Ҳаминҷа чандта ӯзбек буд, бачаҳои тоҷик меомаданд, мегуфтанд ёра нагирен корда. Ё дузан, ё итан, ё утан. Даже ҳамун магазинчиаш шефш мегуфт ки ҳамхелӣ меган ҳамиҳо. Ҳамин ба ҳамиҳо мегӯфт ҳамхелӣ меган шуморо. Лекин ба худо барои мо бахилиро мекунанд. Ҳамин Средняя Азия дар мисол айбағази Қазоқистон. Ӯзбекистон 40 миллион население дора. Вай колония да мисол давлати колония ки Тоҷикистони мо ҳозир обод шудеста. Мисол пешравӣ кардестем. Ҳама кор стройка мисол ҳама чӣ шудеста. Баъзеш бахилиро мекунад. Ана барои бачаҳои Ӯзбекистон, мардуми ӯзбек ман як гап гуфтанем. Ҳамун кирпичи Бухороро агар бигиранд, кирпичае ку кӯҳна кирпичане ки ҳавая биёранд экспертиза кунанд ба тоҷик хати. Ана баъд тамошо мо чанд ҳазор сол мисол вай дорем, а? Чанд ҳазор сол вай дорем. Мисол чиқар гум? Мо мисол халқи кӯҳнаем ку. Ҳамун кирпичи агар қати мо муқоиса кунанд ку муқоиса кунанд. Мо баро кирпичи вай дар пеш моем бо. Ҳозир як кирпичи Бухороро агар экспертиза кунанд 3000 сол пеш вая мондагӣ бошанд, мо бо 3000 сол пеш
ما تاریخ داریم زندگی کردگیم این ازبک نه 700 800 600 سال شد ما ازبک‌ها در گپ ندارم ما پروستا باید نگنی خیلی گپی گپ در کار نیست و یا چون میدونن که ازبکستان مثل بخارا سمرقند تاجیکا زندگی میکنن کو و یا باید چون بدونن کاش برادر تو دا برای کار همه دا برادرها برای کار خیلی که برنامه بهترین برنامه پیشروی ما هم پریده شده کم کم در اومدیم قبول ممکن برادر جان ما تماشات میکنم ده کم کم زنده باشید بهترین تشکر آمدیم زیاد خوش آمدیم سلامت باشین اینجا برادر اویدی البته که ما صحبت دوستانه کرده بستیم اما این اگر که ندونید یا برگه برای شما شخصا میخونم اینجا صحیفه یک تا صحیفه نیست کساتی اکای فیروز باور کنید من اگر که این چیزا را بیارم اکای فیروز من پیش از این یک چیز دیگر را موندم به فکرم نمیدونم باز میبرم آده باشد اویدی نوروز جشن نوروز اکه مجبورم که اویم پیدا کنم مونم نوروز را قید کنم که ایدی چی است ایدی چیز بود نموش ایدی ترکی وارکه اکای فیروز اخی تو این قدر مورا به کیسخولی کدستن که دیگه نمیدونی چی گویی فهمیدی اکای فیروز این خلاکی دادارم شاه حکیمی دوستای عزیز مهمانو کسی که ما را میشنوه در همینجا یک دلیل ردناپذیری هست که تمام نفرای همین تاریخ دزده ما تو محبوب میکنم دلیل آن است که فقط با ابتکار رهبر دولت ما و شما جشن نوروز همچون جشن جهانی از طرف ملل متحد تشکیلات یونسکو پذیرفته شد یعنی که با ابتکار وطن ما با ابتکار پیشوای ملت ما همین جشن نوروز جهانی شد دیگه او کسی چیزی میگه و دیگه اینا همش هوای دهان است دیگه چیزی بیش نیست اکا جان اکای فیروز نمی هوای دهان میگی کو TRT هم میدونی اکا TRT میدونی TRT فهمیدگی هستی با فکرم بله این همی TRT های این همی ما که را چی کلم کنم این TRT های این یکی از صحیفه اجتماعی هسته که باور که میلیون ها 10 میلیون با زبان انگلیسی با زبان روسی با زبان ترکی با دیگر زبان ها پهن میشود و и джалаби чинайская. Тюркские народы отмечают Навруз, древнейший праздник весны, весеннего равноденствия, туда-сюда. Это событие включено в список нематериального культурного наследия ЮНЕСКО, туда-сюда. Празднуя традиционно Ебестяки март мешава, само название Навруз переводится как новый день, олицетворяет туда-сюда, но акаджон, боз мегумтуна, аз и чизе менависан аҳамият бояд дод. Мегӯяд ки тюркские народы отмечают Навруз. Фаҳмидед ака и як. Бо ҳозир ман якта дигар хабарам хондам оиди Осиёи марказӣ дар хабарнигорони ҳамсоя кишварҳо Туркистан гуфтестан зеришда дар қафас Центральная Азия гуфтестан фаҳмидед дар боло Туркистан в Туркистане баъд дар қафасиш в странах Туркистана яъне в Туркистан не в странах Туркистана ака фаҳмидед ма аки чӣ гуфтестам акаи Фирӯз дӯстӣ меҳрубонӣ аммо чӣ мегӯям хап ҳами тиха пасвои му ҳами хомӯшӣ садоя баланд накарда кори худро давом додестан дӯстиву неки ҳисоб раи ростӣ анаҳо ихе намешавад ака фаҳмидед ма ҳозир дуруст ман ҳозир намера бигирам ман букунам бо якта дига мебурад бародари хенаки мо мусалмонем ку паданала тра турк гуфтестан заминои дар Туркия ҳақиқат аст ака Туркия то ҳол мора визара беҷои кадаги нест мо виза кардем дамо Туркия хоб ба ҳар ҳол мора Туркистон эълон кардагиан чаро это блогери тоҷик буромада намега ки мо бо Туркия визара аз байн бардоштем ки шоҳакимӣ ҳозир ҳамин мақолаи аз байн набуромада кай Фирӯз виза бо Туркия бо Эрон визара бардоштем
ҳамин мақолае ки ҳозир дар ҳамин болои экран буд дар ҳаминҷо диди як далеле буд ки ҳамон одаморо худшон рад мекард навистагӣ буд ки это событие вай отмечено международной организацией ЮНЕСКО как международный праздник. Ҳамира кӣ кардааст? Дуруст. Инамира намеган ку акаҷон, инамира намега ку. Дуруст. Ҳамира намега ку ака. Инами мефаҳме? Ё инами як тарафша меган, дигар тарафша намеган. Инами қалъаи чия Хуҷанда. Агар ки мегуфт ки построили вот этот с участием узбекских мастеров, клянусь Аллаҳом ба номи қасам ба Худо ягон гап хабар намешид, намегуфтум ман ин гапода дахл дур намешавам. Аммо як тарафа мегӯяд, ҳатто этот Навруз в переводе означает «С переводе с какого языка? Почему тюркский народ здесь отмечены, а персидский народ нет?» Почему, ака? Это не просто так, ака, фаҳмидед? Это не просто так. Калимаи нав ва калимаи рӯз ба забони туркӣ чӣ мешида боша? Дуруст. Намедонам чӣ меша. Кун мешава. Медонам ки кун мешава. Ӯ куниш сол мешава. Рӯз намешава? Bir kun, du kun, не? Рӯз мешава. Yangi kun, ana yangi kun мешидааст. Yangi kun мешидааст. Yil ана чӣ ба амро yangi kun намеган? Ина yangi kun. Наврӯз меган. Не, ака гапатон дуруст, акай Фирӯзмада маъқул, ин логика, ин мантиқ аст. Лекин қайд намекунанд, як ҷоя иси тақсим мекунанд, яъне оиди мо намеган ака. Ин ҳамиш дуруст нест. Фаҳмидед? Ва бовар кунед ака, оҷо бо забони англисӣ мекунанд. Бисёри эрониё дар ӯ комментош ман хондум. Эрониё буромада мегӯяд ки шумо чаро моро эҷа қайд накарде? Это персидский, it's Persian мега. Тоҷико намебуранд, кам аст тоҷико мебуранд, хеле мегӯяд ки шумо ҳамо мусалмонем ку. Аммо эрониё не, эрониё бу зинда бошанд, эрониё буромада менависанд it's Persian. Why you not writing Persian? Фаҳмидед ака? Эрон ба худо Эрон дунёро ҳайрон кард. Эрон зинда буд Эрон. خب به هر حال سپاسگزارم بچه همه رو دعوت کردم نشدست جنگل برادر خیلی کوشش کردم نشید نمیدونم چی بعد دعوت میکنم تا نمیشوه اینجا منصور چیز گفتنی بده مرحمت باشد صدا تا بلند کنه باشد آدم منصور هستی؟ سلام علیکم اکا سوز خوبه؟ بهترین مرحمت سخن تا دوام تی برادر بخشش اکو در کوزدم او قدر سنده سه خیلی گفتنی هم که اکو البته هستم راستی ازبکو امروز ها مونده استم که ملت ما گویم به تمام دوزیدن تاریخ ما گویم به تمام صاحبی کردن اما از چی سبب گناش از سبب اونه که در آنها میدیا به فکرم خیلی پیش رفتگی همین اینستاگرام میدوی همین گویم شاعرای ما نویسندگی ما اونچنونه از خود کردن که دیگر نسل نرس اگر میبینم انیق باور میکنه که آنها در اصل ازبک بودن و تاجیکان بعد ازبکان به دنیا آمدن باید به فکر من اینگونه برنامه‌های شما بسیار باشد که جوانان ما نورسای ما وجه فهمند که ما از آنها پیشترک بودیم تاریخ غنی داریم پیشی تاجک تاریخ از کجا کد نرخای کس تاجکستان چند شده شعرهای مرد ابی ака ин як афғони бесавод аст ки парчами тоҷикистон ҳам даст медорад тоҷикона навхи ҷанг меандозад фаҳмиде ин ҳамин навхи афғоно ҳастанд борай як нафари кӯни аст бечора хирш анта хор залил аст ина ҳастанд دیگه ما به خود ذلیل نبود انشاءالله که نمیشود зинда бошед ба фикри ми одам кадом бачабозӣ гирифтагӣ аст 100%. Мансурҷон бардар зинда ва сарбаланд бошед кортона давом тед бардар кортон холӣ шид боз иншоалло суҳбат мекунем али бардар خوب майли акаҷон зинда бошед акай халилзода салому дуруд бардар гиромӣ халилзода салому алайкум бародарои азиз хубен шумо ҳама хуб ҳавотон назм тинҷ ҳамвақт ҳар куҷое бошед зинда бошедтон шумоям нест ман рости гап мебинам ки ҳама одамои худмона ҷавонои худмона дар шаҳрҳо комент менависанд рости гап ба худо ман ганда зиқ мешавам як намуд бесаводона фикр нокарда умуман мантиқ нест навистанашон як ҷумла тоҷикӣ менависад дар даруни вай ҷумла
10-15-20 خطاگی دارد. даже درست نوشته نمیتوند کامنتاری. درست نمیتونن نوشتن، نه که فکرش هم اونو درست. فقط چی گپ دارن؟ مثال زمین در ایران جنگ هستن. میگوید که وای جنگ کردن شر نیست، میگوید همه خیلی دعا کنیم میشه. من میفهمونم نمیفهمم. مثال همین حضرت محمد به سوی خداوند دعا میکردن، نه که شمشیر همه گرفتن جنگ میکردن برای حمایت خودشون. اینا چیزا نمیفهمم. من حیران میشم پروستو. در موافقی هر یک دور زمان میگویم موافق همون دور زمان زندگی کنید. اگر دشمن اتم میسازد شما هم اتم سازید، درون میسازد درون سازید. مثال هر وقتی که مثال یگان شهر میسازید بنا میسازید، پیش از همه هوای حمایت کردنش باید فکر کنید. درست یا درست؟ مثال 50 سال زحمت کشی و نخواست دشمن یک ضربه بزند که 50 سال مهنت برباد رود. این در چی در کار بود؟ این خیلی مهنت کرده 50 سال شهر ساختن و این حمایت کردن در کار. این جوان اختما باور کرد امید نیست اینو با عموما امید نیست. من نمیدونم که آینده چی میشه، خدا میدونم. انشالله با نیت نیک نیمی دولت گفته انشالله حرکت میکنیم و شما که هستید برادر امیدوارم که جوانایی هستن که و عموما مردمی توجیک فرقی نداره، جوان است، کلان سال است، بزرگ سال است، زن است، مرد است. ابچه ما میتوانیم کاری نمیشدگی نیست. انشالله ما با امید خدا. بله ما باید دعوت کنیم. امروز بینید ده امروز که روس و انگلیس حرف میزند برای که اینقدر ادپور یعنی جواب داده است از ایران. باور کنید صحیفه اجتماعی اگر بدارید اینجا با زبان انگلیسی اینجا میگوید که ما که ایرانی‌ها را فکر میکردیم که آنها این هستند، اما واقعیت باشد دیگر هستند. این تاریخی بزرگ، این چیزی بزرگ و بزرگ. یعنی اگر که شما خواهید که شما رو احترام کنند، صدا بلند کنید، محافظت کنید، بجنگید. میفهمید؟ یعنی که اگر که شما خاموش باشید، شما همین سر خم کنید، هیچ کس شما رو احترام نمیکند، نه در زندگی، نه در سیاست، نه در دیگر جا. امروز چی ایران جواب داده است. ببینید چند مردم طرفدار ایران است، همون امریکایی خودشون ببینید چگونه خندیده استند. فهمیدید برادر؟ و اون نفرانی که ما مسلمانیم عرب کنی همون آدمایی که برآمده یا بر اویدی غزه گپ زدن در حالی که در اوج جنوساید یعنی نسل کشی کردن، کنی همونو کمی شیخو من ندیدم، من نشنویدم. یک گپوی میزنم باور کنید. خب به هر حال خار و ذلیل بود صهیونیستای اسرائیل و شغالش امریکا. درست. در نظر توجیک اختما از کو و شیخ عرب اولیو در نظر توجیک اختما من گویا دینش میدونه چی اکای فیروز حاضر من یک چیز با شما میمونم. یک 30,000 لایک دارد، یک قریب 400-500,000 دیدگی هستن. این یک ویدیو نور است. ببینید این ما اکی که چیز کنم ما میکنم، لیکن ببینید این چی میگه. حاضر به اکا یا چی میگه. این میدونه صدای کی است نه؟ صدای کی است نفهمی؟ نوفسکی استاد ما لازمش اکای فیروز اینا وادیم ولفوویچ. بله اما یک بیعقل است. نه او خدا رحمتش کنه مالی میگه که سمرقند بخورو وایس میگن این همی ویدیو نورا گرفته استفاده برده خلاصه یا رکلام کرده استان. اونجا صدها هزار آدمو تماشا کردگی هستن. لایک. اما من در فکرم یک چی اومد گفتم که بیا یک приколшон کنم. یعنی در زیر کامنت نوشتم که خب Жириновский вот это сказал, но شما یکم صحیفه‌ش موندید، دویم صحیفه‌ش نموندید. فهمیدید؟ و دوم صحیفه‌ش باشد Жириновский اوزی میگه کو سمرقند بخارا это таджикский земли میگه کو باور کنید این همی است. Искусственно создали. А мы бы специально сделали. Таджикистан, Узбекистан. Узбеки отобрали у таджиков Бухара и Самарканд. Это жемчужина Средней Азии. И в религиозном плане,
и архитектурно. یعنی گپ در گجاست باور کنید خندت میبیا خب میمونید دوام نمیمونه یک پریکول میشته لیکن من اگه از حد نگذراندستم که با آدمو خب چی شانس فهمده لیکن کم همین گفتستم که کمتر صداتون بلند کنید حمایت کنید خاموش نباشید خب به هر حال اکای خلیلزاد زنده و سرمال شد اکای فیروجان تشکر زیاد که اومدید باور کنید بهترین شخصیت هستید عارف جان زنده و سرمال شد در پناه خدا باشید رحمان که آدم یگان سخن داشته باشی مرحمت سخن دبک بردار بعد من майда جمع کنم باور کنید من این روز در بریتانیا روزی پاسخ هست فهمیدید پاسخ جشن میگیرن روزی استراحتی برداره و یک تصمیم گرفتم که یک نمی همصحبت شوم خب به هر روز 3 ساعت شد که ما در جو هستیم و مبارک شما باشه روز پاسخ شما بله ما تبریک هم میکنیم ما این چیه نمیگیم خب هیچ گپ نداره یا تبریک کردن یا چی کردن یگون بدی نمیبینیم خب به هر حال اینجا دا با هنه در درآمدگی ям یک برادر اگر که میدرآمد یا صداش بالا میکرد ям یک خیلی مردی عاقل برادر من اگر اجازت باشه یک دو دهن گپ بود میگفتم بله مرحبا راست گپ برادر ما همین اروپا در همین راننده ماشین بارکش شده کار میکنیم در دوسلدورف آلمان یک هفته پیش زیادتر پیشتر بود روزی نوروزی سفارت تاجیکستان جشن گرفت بله خوشبختانه ما همون منطقه با اشتراک کردیم همونجا ماندیم اشتراک کردیم خلاصه کلام خوشبختانه باور کنید از یک چیز بسیار تاسف شدم یک مرد است و مرد گفتن ممکنه و نستایش این خیلی زن و مرد ده و با فکرم و یهودی ایران شاید باشد در شبکه‌های اجتماعی بسیار فعال است و ضد حکومت ایران و ضد ایران این حاضر حکومت ایران من هم خیلی فکر میکنم که هر آدمایی که ضد حاضر حکومت ایران صدا بلند میکنن و یا ضد ایران صدا بلند میکنن برای که این امریکا ایران رو زده و ایران کرده شده است تمام جاهای تاریخی رو حتی زده و ایران کرده شده است همون دعوت شده بود به همونجا باور کن قریب نگریستم نمیدونم وای سفارت تاجیکستان چخیل با کدام این ضد سیاست های دینی ضد منفعت های ملی ضد تمام چیزها نیست مگر من ویدیو کردم همون پرتافتم حسابی که اودیتوری مهر و خوبات و صمیمیت هم را دعوت کرده هم زیق نشد نه بگذار برادر بگذار صمیمیت باشد لیکن در چنین جای جمعیتیه که برای اتفاق کردن ملت فورس است من فکر نمیکنم که چنین شخصی متحرکه که ضد دولتی ایران مبارزه میبرد چنین شخصان دعوت کرده شوند من فکر نمیکنم به نفع کار باشد خب برادر ابله هست خواهین است همون نفری که وقتی که وطن شد دشمن میزنه او شادی و خرسک میزنه 100% بله به عقل تصور بکن که اگر صهیونیست اسرائیل بیا وطن تر صاحبی بکنه آیا تر میمونه دوجه راهبری کردن آیا افغانستانی را میمونه دوجه همسایگری کردن آیا تاجیکستانی را میمونه در تاریخ نمی نویسن که جمهوری اسلامی بوده می نویسن ایران شکست خورد حکومتش نمی نویسن که رژیمش ایران بوده می نویسن اولی هم نویستوسن در همین شبکه اجتماعی ایران در یکم جو اسلامی نمی نویسن اسلامی رژیم بله برادر با یک بلاگر تاجیکی دیگر را دیدم در آلمان با فکرم ویم فعالیت میکند همون ویدیوهای همون همجنسگرا همون مخنثا را گرفته پهن میکند همونا تشویق میکند باور کنید بسیار جای تاسف است من نمیدونم چه خیلی این را بیان کنم برادر من اکن همه نمیشناسم من نمیدونم عزیزی جای خیلی که برای همو صاحب شدن با همو حجتهای پناهندگی نفر باید از دینش باید یا بگذره یا از جنسیتش بگذره یا از دولت ملتش بگذره اویی که تلقین میکنه او همو نفری است که خونی است و نایلوج باید همو چیز تلقین بکنه خداوند روشان در گور بوش استغفرالله خب
худо паноҳ кард, худо ақл расонад. Хуб, ташаккури зиёд бародар. Ман ҳечи гуфтан наметавонам бародар. Он ҷо худи сафората, худи ҳамон чизо худашон хулоса чиз кунанд. ташаккури зиёд. бовар кунед, бахшиш байни гаптона мебурам. бовар кунед як хушбахтона ҳамин эфири шумо ҳаст ки омада як камтар дарди дил мекунем, як дилҳоро холӣ мекунем. зинда боши. ҳеҷ гапе не. ҳоле мо олмон мерем, бо ҳамоҳангӣ мекунем, як шуморо мебинем ва дар пеши ҳамон мошини боркашитон як навор мекунем, пурра дарди дила дигар холӣ мекунед. ҳеҷ гап надорад бародар. Зиндаву сарбаланд бошед бачаҳко. Акай Фирӯз раҳмати калон ки инҷо чӣ кардед. Шумо майда чӣ кунед. иншоалло бо дигар рӯз як чиз мекунем, навор мекунем, ҳамсуҳбат мешем. Ассалому алайкум. Зинда бод тоҷик, зинда бод одамият. мо ба ягон нав миллати узбак, қирғиз, қазоқ, тоҷик, ягон миллата бовар кунед, ягон бадӣ надорем. Танҳо ба ҳақиқат даъват мекунем ва мо дӯстдори ҳақиқат ҳастем. мо ҷониби худованди карим ҳастем. Ассалому алайкум. мо миллатчӣ нестем, мо миллатдӯстем. бале, зиндаву сарбаланд бошед. Бошед бачаҳко, бошед. Мо омадем. бошед бачаҳкои ҷамъро чизам карданд. ай худое, чиз мегӯянд дар саҳифаи тикток моро намедонам хеле репорт мекунанд, мона чӣ мекунанд ки хуб блокамон карданд. афсӯс ки бубахшед, дар чиз нахондам, ютубу фейсбуку инстаграм комментҳоя нахондам. бубахшед, намешавад бародаро ҳама ҷоя хондан, намедонам чӣ ба. ба ҳар ҳол то бозидид иншоалло бо дигар рӯз